هوای ما گفتیم که اگر ما یک عدم مثلا اگر امروز مربی‌ها 4-3-3 بازی کنن فکری من اگر که بازی کرده باشن با همین فقط هجوم و تنها هجوم یعنی که فشار آوری و فکر می‌کنم که بچه‌ها که هجوم کننده خوجند هم میتونیم یک چند گل را وارد دروازه حریف کنیم. پیش از این دسته ها باز دسته شوگدم و انرژتیک هم هستند. ما اینجا آنها رو لغو کردیم به خاطر اینکه جدول معلوم تر شود و مرو بازی ها هم گذرانیده است. ولی از کارگردان خواهش میکنیم که 5 بازی آخری که مرو گذرانیده است به ما نشون دهد. اونجا نتیجه هایش هم همون بهترینش با همین نه مرو رو بهترینش با علای است در جام کنفدراسیون فوتبال آسیا که علاقه ترکمنستان امتیاز گرفت برای من بعد در بازی‌های یعنی طرحی گذراندن بازی‌های جام کنفدراسیون فوتبال آسیا لیگ چمپیون‌ها همچنین باز یک جام دیگر هم برای مونده شود که در اونجا امتیاز بگیرد. مرو بازی آخرین رو با علای با پیروزی انجام داد، با اشقاباد 2-2 از نبیچی 2-0 شکست خورد، از انرژتیک در میدان خود با حساب 1-0 و با شگدم مساوی بازی کرد. ببینید همگی یک غلبه که اینجا به دست آورده است اونقدر قانع کننده هم نیست. انا برای امروز مربی ما گفتیم که مربی اگر از دفاع ما کنیم بازم چقدر که خوجن با استقلال از دفاع بازی میکنن از دفاع شود با ما مشکل میشه. برای این روز با گفتیم که فقط هجوم لیکن این هجوم ده باید مربی‌ها کار کرده باشن. یعنی که تونن که سه هجوم کننده لیکن با 2 هجوم کننده هم باشه اگر 4-4-2 بازی کنیم اگر با فکر من که همین خیلی بازی میکند کمانده خوجان کمک تناسب توپا برای ما از دقیقه اول لازم است که چقدر تیزتر ما باید توپا را وارد دروازه حریف کنیم. بله. خب من هم با این باوری دارم دوستان گرامی این دسته مرد ملقب به مرغابیون است. یعنی که چگونه شاید آهسته رفتن این مرغابی فکر میکنم که شاید از کوههای بلندی بدخشان داشته باشد لیکن نمیدونم. خب به هر نوع من فکر میکنم که امروز هجوم کننده ما باید امروز چی باشن؟ شکرچی. امروز چقدر که گفتن هجوم کننده های دسته خوجند مثل شکرچی باید باشن و توانند که با دروازه این دسته گل های نهایت زیاد بزنند. همین طور هم هست. حالا من فکر میکنم که در ورزشگاه هم دسته ها با میدان آمدن گوی اگر مولا حیث دسته ها رو نداریم چون که حیث دسته ها نامده است. خب حالا اینجا با من میگن که حالا دسته ها با میدان نامدن به هر نوع حیث دسته ها رو هم ما ندیدیم. اما من از شما پرسیدنی بودم که این بازی آخرینه که خوجند با استقلال داشت اونجا حیث پوره همین اساسی دسته اشتباه ممکن بود که هم نولر میدان بودن یا نه؟ البته بازیگران بودن و تنها پرویز باقیف نبود بنابر سبب کارت سرخ داشتنش و این بله با 2 هجوم کننده امروز بازی میکنه دسته خوجند. دروازه‌بانی که از ایران آمده است او دروازه‌بانی قوی است. من همین یک در یک برنامه من بسیار خوب برآمد کرد و بهترین در اولین بازیش بود. اولین بازیش گفتن همه از جهت صورت ما گیریم صورت قد و بست هست و از جهت دیگر هم گیریم این بچه در ایران بازی در کماندوی خوبتر بازی کرده است و ساعتی همین بازیش گیریم ساعت بازیش تجربه باید دارد. فکر می‌کنم در این روز ما همین از این بچه‌ها کم امید زیاد داریم. خوب در نشست مطبوعاتی که بود در شهر خوجند در ورزشگاه خوب اینجا سرمربیانی هر دو دسته از آن گفتند که آنها محض برای غلبه به میدان میآیند اما سرمربی دسته مرغابی بله اونجا قید کرد که میتواند گرمی با بازی تاثیری خود رو رسوند. چگونه این باید باشد؟ یعنی چرا در نظر داشت که گرمی مگرم با ترکمنستان ما برابر نیستیم در مثلا وضعیت آب و هوا؟ فکر میکنم که باید در نظر داشت که وقتی که موندن بازی بسیار بر وقت موندن و ما میخوایم گیریم که اقلیمی که ما شمال با کمتر با فکر میکنم که یک سالخین‌تر است. نو وابسته این فکر میکنم که اونا هم میخواستن که بازی بعد نورافشان‌ها شود. نورافشان میدونید اگر بازی در حقیقت ساعتی 20 میشد مثلا 4 نیو 16 نیو 20 ببینید استادیوم پر میشد. یعنی مثلا میتونید همه با استادیوم چون روزی کاری هست. بله روزی کاری ده
اگه خیلی میتونیم اذیت مخلص هم گیریم فکر میکنم مخلصا زیاد و قدر نمیشن برای که همه کردن بسیار میفکرم اگر تامین خیلی تشکیل میکردن هم از کم به بازی خوب میدیم بله بسیار دشوار است چون که در این هوا بازی کردن دشوار است اما اگر به ورزشگاه توجه کنیم معلوم میشود که شمال و زیاد استفاده هستند که و این میتواند تاثیر خوب رساند به فوتبالبازان یک وطن زیبایی داریم که در یک طرف آفتاب خوی اگر مرحمت آفتاب همین تمام آفتاب در ما اینا شمال فوریم شمال هم داریم آب هم داریم و چیزی دیگر اون است که ورزشگاه 20 سالگی در ساحل دریای سیر است و این بسیار موافق است فکر میکنم ولی به هر صورت در همین دوره در ماه آگوست در ساعت 16 برگزار کنم عجیب یک ولی من فکر میکنم که اینجا باز یک مسئله دیگر شاید برای بر وقت ساعت 16 سر کردن باشد این هم به درازو رفتن این بازی است مثلا در دو قسمی بازی اگر غالب معین نشد حالا مخلصان خوجان رو میبینید این نوارایی که شما دوستان گرامی میبینید یک جای با ما برابر در پخش مستقیم میبینیم طور گفتم به ما اولایتی دسته ها نرسیده است ولی امید داریم که همه اون بازیگرانی که شما میشناسید و باوری دارید که به دسته خوجان کمک میکنند در این دسته هست بله از طرف دیگر اگر دو قسمی اساسی به انجام رسد غالب معین نگردد پس دو قسمی 15 دقیقه‌ای ایلوگی می شود و بعد اون ضربه پنالتی از همین خاطر با سرمربی دسته مارو 15 دقیقه در دو قسم و بعدا ضربه های پنالتی و این خاطر بازی بر وقت گذاشته شده است من فکر میکنم هر دو دسته آماده شدند برای همین هم بازی خوجان خیلی بر وقت گذاشته شد با استقلال روزی پنجشنبه برگزار شد آنها اینک 4 روز امکان داشتند که با این رقابت بسیار هم حساس آماده شوند و چون نمیبینیم طرفی غربی ورزشگاه قریب مخلص نیست و تنها در کنار دیگری ورزشگاه مخلصان هستند اما گروهی طرفدارانی که در دسته خوجان بیشتر مخلصی میکنند و 90 دقیقه از جای خود برخاسته همیشه شروع غوغا میبردند خیلی کم هستند و بسیاری مخلصان نه تنها در ورزشگاه خوجان در بعضی ورزشگاه ها ما متوجه میشویم یا مثلا در بازی ریگر تداست آنها تنها برای استراحت آمدن و سیمیچکه خوردن و دیگر چیزها میآیند متاسفانه فکر میکنن که باید همین نماینده‌شون هستن مثل رئیس فان کلوب مثل کلوب بله ارشنی کلوب مثل حاصلات فرقی مثل کوکتوش بله و دیگر دستایی که ما داریم این فان کلوبو یک قوت میتونه آدم بوده بله بله واسه بسیاریا نمیگن پیش میگفتن که یک دیوار ما داریم یعنی که بله 12 بازیگر تیم گفتم ممکن است که همین مخلصا هستند بله آدمی که حس کند بله و طرفداری کنند لیکن که اینا که ندارن همون فان کلوبو خسته میشن که هر خیلی شعارا نمیکنن افسوس فکر میکنم در آینده باید همین کنن این کمبودی همون راهبریت است منم دیرکتور گفتم دیرکتور کورش همینه اویدی همین تفریق بردن با دسته با مخلصان با خوری اینا باید کنن این کماند ببین چه ما کماندا داریم که یا خوجان اگه ما خیگیریم ببینید تجربه بوی داره و این کماند ببینید که علاوه تا حوزه چمپیون نیسته بله یک کمبودترین یعنی ولایت از همون سالی که شما در ستاره سرمربی بودید و بعدا ببینید ورزو پیدا شد و استقلال و برگری تداز اونها نمیگذاشتن که خوجند به پیروزی نوشتند حالا اون که این یک دسته است که از یک ولایت نهایت بزرگ و میتواند که با اسیستوی مولوی با قدرتمندی خود بهترین بازیگر رو اینجا آورد و تواند که چمپیون جمهوری هم شود چرا نه علاوه جان یاد چی میگم که وقتی آوردن بهترین رو آوردن لیکن که همه وقت در کماند یک جنبش همه وقت بود یعنی که یک کنترل گویم یک اداره کنی از طرف رهبریت نبود برای چی اینا پیش‌پویا می‌خوردن یعنی که اگه کوبو که سرزمین میگیرن استقلال میبرن جام میگیرن در چمپیونات بوی میتن استقلال میشن برای چی مثلا که همین یک تکون با اینا با این دستان نمیرسن مثلا روشن کلوب اگه ما گیریم چمپیون میشن 5 مرتبه در سوپر جام بازی کرده است مثلا یا که این چیزی که مثلا قدرتی که دارد کماند خوجان مثلا کماندای ما که قدرت ندارن درست در خد اولا ببینید اینجا ما ولایت دسته ها رو ببینیم که در اینجا در خد در میدان بازی کردن البته درباره دروازه‌بان ما با شما گفتیم دیگر بازیگرانی که اینجا هستند رویشون بلند است تبشون بولیده است
و طور از این نوارهایی که نو نشودن برید یک نسیم تازه هوایی که با فوتبال مساعد است در شهر خوجند مساعد فراهم است و اینجا فوتبال زیبا رو خواهیم ما خودمون رو در اونجا ایست کردیم. بله ما هم خود رو در اونجا ایست میکنیم و بیاید برمیگردیم با نتیجه این بازی. این بازی کمتر دیگر فرصت هست برای ما میگویند چگونه جنبش میشد و نتیجه که ما پیشگویی خواهیم کرد چی نتیجه خواهد بود. فکری میکنم که امین اگر حقیقتا از فشار سر کنن پرسینگ میگن از فشار سر کنیم اگر ما قسم اول فکر میکنم که شروع کردن خیلی و خیلی دشوار است ولی فکر میکنم خوجند با حساب مینیمالی در همین رقابت غلبه میکنه شاید 1-0 بگذار باشد. دوستان گرامی من هم باوری دارم که اینجا دسته خوجند امروز به غلبه نائل میشود. فرق ندارد چقدر که بابا گفتند با حساب مینیمالی بگذار 4-3 باشد اما خوجند پیصف باشد. چیز دیگر رو هم گفتنی هستم که این دوستان گرامی بازی هست که غالبی همین بازی با گروه شامل می شود و ما میدونیم که رفشانی کلوب در جام کنفدراسیون فوتبال آسیا بازی میکند و دسته دویمی که با اون دسته ها با گروه دو گروهی که آسیای مرکزی خواهد داشت با یکی از آنها شامل می شود. ولی چیزی از همه مهم چیز دیگر هم هست. باید من بگویم که عموما در مسابقه‌ای که جام کنفدراسیون فوتبال آسیا است خوجند سال آینده یک مرتبه توانست که از بازی‌های پلی آف با واخوری‌های گروهی گذرد ولی اونقدر بختش هم آمد نمیکند و بعضی آوازها هم اینجا بودند. چی گفتید؟ خب در عموم بله هستند بعضی چیزهایی که باعث به نتیجه های بدی دست هم شدند ولی متاسفانه ما نمیتونیم در اینجا پرتر شرح دهیم در این مورد و البته باید که حالا روبریت دسته نم شد فضای دسته کلا دیگر شد اونها باید هدف اصلیشون رفتن تا با مرحله های دیگر باشد دیگر هیچ بهانه‌ای باید برای دسته نباشد. فکر میکنم و از این چیز اونها میتونن موفق شوند. الان اینجا یک شما علاوه کردیم که وقتی ما درباره دیگرگونی شدن گفت زدیم مثلا که همین انسانایی که رفتن از دسته مثلا خدمت زیاد کردن لیکن یک سری وقت رفتن در کره مثلا که وقتی با شما شرطنامه میکنن 4 سال در همین 4 سال اگر شما یگان همون راهبر رئیس دسته در پیش شما وظیفه میگه همون وظیفه کردی نو وابسته یک لحظه معذرت میخوام اینجا خوب الکی نیست اینجا ما حیات ها رو نشوندن گمان کردم که حیات دسته خوجند رو میبینیم اما اینجا حیات مرو است در حقیقت مثل اون که در بازی با اول با دسته علای بود حالا همین بازیگران در اینجا حضور دارند و اینها کرسی احتیاطی است با هر نوع اینجوری ما وقت فرصت نبود که ما ببینیم که خوجند در قایت خوجند کدام بازی حیات الکی معلوم شده است فکر میکنم همون حیاتی که بیشتر ولی در بازی ها استفاده میشوند امروز ما در ذخیره دسته خوجند ببینید بازیگران جوان پرویز علیف میبینیم عزیزبک دلیف مویب سعیدوف دلشاد بازاروف بوهرجان سنگین بویف پرویز باقیف و در زبان احتیاطی دلشاد دادابویف هستند. الان اینجا ما تا آخر همین گپ نزدیم گپی گفتنی ما همین است که هر سری وقتی کانترکت اداره کردن در کره نو این کس کی است و چی است چی نیست مثلا 4 سال یا که 5 سال میکنن یا که 2 سال میکنن همین 2 سال ده همین راهبر مثلا دیرکتور و دیرکتور ورزشی یا که ترینر مربی است باید نشون ته فعالیتش نداد باید چی باشه روی سفید باید بله یعنی شرطنامه ها باید یک مدت معین داشته باشه نه اینکه اگر باشه همین شرطنامه ختم آدمو این گپ درست است به هر کماند من نه حالا اینجا از من خواهش میکنند که ما برنامه پیش از بازی رو جنبش کنیم چون که بازی شروع میگرد. دوستان گرامی پرویز محمد امین الکی انتظاری اون هستند که بازی رو شروع کنند. اینجا مخلصان خوجند هستند اینجا ما مخلصان خوجند در شهر دوشنبه هستیم همگی با اونایی که حالا ما رو تماشا میکنند به دسته خوجند یک چیز رو آرزو میکنیم غلبه رو تو فوتبال تاجیکستان رو ابرویش رو باز هم بالا بردارند. خیر خوش نمیکنیم برمیگردیم بعد بازی. سلامت باشید.
Ассалому алейкум, бинандагони азизу арҷманд, мухлисон ва алоқамандони футбол. Хорошее мнение осталось на просмотрах. Команда хорошо показывает хороший футбол и в чемпионате идет всегда в лидерах, и поэтому она участвует постоянно в таких турнирах. Она, смогу сказать, готова полной силы отдаваться в этом матче. Будем играть на победу. И все зависит от нас на поле, как мы себя покажем. И дальнейшее хочу пожелать обоим командам хорошей игры на поле и победы обязательно. Победить сильнейший в этой команде, в этой игре победить сильнейший. Желаю удачи и нам, и вам. Все, спасибо. ассалому алейкум дӯстони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футбол. имрӯз ҳамон тавре ки ба шумо маълум аст, бозии марҳилаи интихобӣ дар ҷоми конференсияи футболи осиё бо иштироки дастаҳои хуҷанди тоҷикистон ва марви туркманистон баргузор мегардад ва ин рақобате хоҳад буд ки ғолиби он ба даври гурӯҳии ҷоми конференсияи футболи осиё роҳи худро ҳамвор мекунад ва мо умедвор мешавем ки дар поёни ин рақобат дастаи хуҷанди мо метавонад дигарбора чун солҳои қаблӣ роҳати даври гурӯҳиро ба даст дорад. қабл аз оғози рақобати имрӯза истоди мураббиёни ҳар ду даста албатта ҳайатҳоро тайёр карданд ва мо чанд лаҳза пештар аз ин суҳбати сармураббии дастаи марви туркманистонро шунидем ва ҳоло барои мо шумо албатта омадани дастаи хуҷанд ҳам пешниҳод мешавад. бояд бигӯям ки аз чанд моҳи қаблӣ сар карда роҳбарии дастаи мазкурро Фаррух Марофиев бар уҳда дорад ва ӯ дастаро ба ин мусобиқа хело дар сатҳи хуб ҳам тайёр кард. бо дар назардошти он ҳама мушкилиҳое ки ин мавсим дар ибтидо хуҷандро дунболагир буд, мо умедвор мешавем ки он ҳама камбудиҳо, он ҳама мушкилиҳо пушти сар мешаванд, онҳо фаромӯш шуданд ва хуҷанд имрӯз метавонад бисёр бозии арзанда ва шоистаи худро дар ҷоми конференсияи футболи осиё нишон диҳад ва муҳимтар аз ҳама албатта мухлисони худро бо баромадан ба даври гурӯҳии мусобиқаи мазкур шоду мамнун намояд. Ман хуҷанд дар сегодня готовы, команда, игроки, все, весь наш клуб к этому матчу готовы. Матч очень важный для нас. Мы чувствуем поддержку всего Таджикистана, со всей области, со всех регионов, все нам пишут, желают добра, желают удачи. Поэтому по советам команда очень хорошая, есть плюсы, есть минусы, поэтому все изучили. Я думаю, что покажем на поле, да, то, на что мы способны. хуб, андешаҳои Фаррух Марофиевро ҳам дӯстони гиромӣ мо шумо шунидем ва ҳамон тавре ки барои мо шумо мураббӣ ишора карда истодааст, дастгирии ҳамаҷонибаи мухлисонро хеле хуб эҳсос карданд футболбозони дастаи хуҷанд ва сиёди мураббиён. муҳимтар аз ҳама ин буд ки аз сартосари кишварамон аз шаҳрнавоҳии гуногун ба футболбозон ба худи мураббиён паёмҳо фиристода шуд то ин ки онҳо низ ин ҳама дастгириҳоро эҳсос кунанд ва имрӯз мо шумо бевосита дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти кишварам ки дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад, ҳамин ҳоло вуруди мухлисонро дида истодаем. албатта мисли чанд соли пештар аз ин шояд ба пуррагӣ пурра нишастгоҳҳои ин варзишгоҳ имшаб имрӯз дар рафти рақобат бар муқобили дастаи марв пурра ҳам нашавад, аммо мо интизори он ҳастем ки гурӯҳи бисёр бузурги мухлисони дастаи хуҷанди овозадор ҳатман ба варзишгоҳ меоянд ва дастаи худро дар рафти рақобати имрӯза дастгирӣ хоҳанд кард. хуҷанд таҷрибаи бисёр ғании иштирок дар ин мусобиқаро дорад. бори ҳафтум дар мусобиқаи ҷоми конференсияи футболи осиё иштирок карда истодааст. ҳарифи онҳо танҳо бори дуюм қаблан дар соли 2006 дастаи марви туркманистон дар ин мусобиқа иштирок карда буд, аммо бисёр натиҷаи бадро ба қайд гирифт. ҳамагӣ як имтиёз дар 4 бозӣ. дар он сол дар як гурӯҳ ҳамроҳи дастаи марв ҳамагӣ ду дастаи дигар дар умум 3 даста ва бо гузашти солиёни зиёд ба дастаи марв, яъне баъд аз 17 сол муяссар шуд ки дигарбора ба ин мусобиқа барояд. бошгоҳ дар таърихи худ албатта як қатор муваффақиятҳои хуберо дар футболи туркманистон ба қайд гирифта буд ва умуман ин даста солҳои қаблӣ махсусан дар давроне ки иттиҳоди шӯравӣ вуҷуд дошт ду маротиба тавонистааст дар дивизиони дуюми футболи чемпионати иттиҳоди шӯравӣ ки яке аз чемпионатҳои воқеан ҳам қудратманди ҳамон давра ба ҳисоб мерафт иштирок намояд ва дар
ҳамон солҳо аз рӯи маълумотҳои омурӣ хуҷанду дастаи марв 4 маротиба бо ҳам дар доираи мусобиқаҳои футболӣ рӯбарӯ ҳам шуданд. дӯстони азизу арҷманд, ин намои умумии шаҳри хуҷанди бостонӣ аст ки бо сохтмони бинову иншоотҳои нав ба нав албатта зебову диданитар мешавад ва мо умедвор ҳастем ки албатта сокинони ин шаҳри бостонӣ кишвари азизамон имрӯз дар рафти рақобат ҳатман футболбозони дастаи хуҷандро танҳо нахоҳанд монд. бозигарони дастаи хуҷанд бо вуҷуди он ҳама мушкилиҳое ки дар ибтидои мавсим буд баъдан тавонистанд зина ба зина онҳоро беҳтар кунанд, махсусан баъд аз танаффус, баъд аз он ки Фаррух Маруфиев таъин шуд, мо натиҷаҳои беҳтарро дидем ва як қадами дигар монда буд то ин ки хуҷанд ба қатори панҷгонаи аввал дар рақобатҳои лигаи олӣ дар марҳилаи сеюм шомил шавад, аммо дар бозӣ зидди Истиқлол босам андаке қувва ва тавоноӣ даста нарасид. дар натиҷа мо мағлубияти дастаи мазкурро дидем ва акнун аз топ 5 берун мондани онҳо мушоҳида мешавад. лек он ҳама нокомиҳое ки дар мусобиқаҳои арсаи дохилӣ буд, хуҷанд метавонад бо комёбӣ, бо зафар дар чунин майдонҳои шукӯҳманд дар рафти рақобат бар муқобили дастаҳое ки аз хориҷи кишвар ҳастанд онро ҷуброн кунад. ва барои мо шумо бисёр лаҳзаҳои беҳтарин, саҳнаҳои ҷолиб ҳамин ҳоло пешниҳод мешавад ки мо шумо ҳам албатта дида истодем дар соҳили руди Сир ки дар паҳлӯи он албатта ин майдони бошкӯҳи варзишӣ қарор дорад. мизбони баргузории рақобати имрӯза мешавад ва ҳатман хуҷанд бо дар назардошти оне ки имрӯз мизбон аст, масъулияти мизбонии худро онҳо фикр дорам хеле хуб эҳсос мекунанд ва алорағми он ҳама мушкилиҳо, он ҳама камбудиҳо ва он ҳама зафиятҳое ки буданд қаблан, онҳо метавонанд ба таври шоиста майдондорӣ кунанд бар муқобили дастаи марв. умуман таҷрибаи зиёди бозӣ бар муқобили дастаҳои Туркманистонро дастаи хуҷанди мо дорад ва умедвор мешавем ки ин ҳама таҷрибаҳо имрӯз бояд кор диҳад ва худи футболбозон ҳам ба қадри ин фурсат ва имкониятҳои худ мерасанд. баъд аз чанд лаҳза бозигарони ҳар ду даста ба майдон мебароянд. дӯстони гиромӣ, ва ногуфта намонад ки дар равзани гузариши тобистона баъзе аз мавқеҳое ки заиф буд барои дастаи хуҷанд пур карда шуд. махсусан мо ҳамон тавре ки шоҳид шудем, дарвозабони бисёр ҳам бо маҳорат аз кишвари Эрон ҷалб карда шуд ки дар гузашта аъзои дастаи мунтахаби ҷавонони Эрон буд ва дар баробари ӯ ҳамчунин дар хатти ҳамла як футболбоз аз Аврупо, аз кишвари Сербистон даъват шудааст, Деян Тумбас, ва умедвор мешавем ки ҳамин футболбозон бозигароне ки нисбатан бо таҷриба ҳастанд, бар иловаи онҳо дар ҳайати даста аз ҷумла капитани даста Ҷаҳонгир Эргашев дар рафти рақобати имрӯза ба тим кӯмаки худро мерасонанд. хуб, дар солҳои қаблӣ ҳам дастаи хуҷанд дар марҳилаҳои интихобӣ иштирок карда буд. баъзан вақт гӯем нокомиҳо, баъзан вақт муваффақиятҳо дунболагири ин даста буданд ва дар баробари ин дӯстони гиромӣ нуктаро ҳам мехостам шарҳ диҳам ки дар давоми солҳои охир конференсияи футболи Осиё зуд гӯем шарту шароит ва он тартибу низоме ки муайян шудааст барои баргузории чунин бозиҳо тағйир медиҳад ва ҳамин мавсим, яъне мавсими 2023-24 акнун барои баргузории ҷоми конференсияи футболи Осиё мавсими охирин ҳам гӯем хато нахоҳад буд, зеро аз мавсими нав аллакай конференсияи футболи Осиё эълон кард ки 3 мусобиқаи гӯем ҷадид роҳандозӣ мешавад, яъне лигаи чемпионҳо бо иштироки дастаҳои зубда ё элитаи футболи Осиё, лигаи чемпионҳо бо иштироки 32 даста ва ҳамчунин ҷоми даъват ки ба ин тартиб акнун ҷоми конференсияи футболи Осиё метавонем бигӯем ки аз назарҳо боз ҳам дур хоҳад монд ва ин мавсими 19-умин баргузории ин рақобатҳост ки дар доираи ин мусобиқа 2 дафъа Истиқлоли Душанбе тавонистааст ба финал барояд, аммо комёб нашудааст. инчунин дастаи хуҷанд ки иштирокчии дуюмии рақобатҳост баъзе вақт тавониста буд аз гурӯҳи худ ба даври баъдӣ ҳам барояд, аммо дар умум бигирем ба дастаи хуҷанди овозадор албатта доимо ҳангоми иштирок дар ҳамин гуна мусобиқаҳо баъзан вақт камбудиҳое ки дида мешуданд таъсири манфии худро мерасонданд. умедвор мешавем ки ин шабу рӯз ҳамин рақобате ки бар муқобили дастаи марв акнун ба дар чанд лаҳзаҳо бояд шурӯъ шавад, он ҳама камбудиҳо, он ҳама
мушкилиҳое ки қаблан буданд рафт мешаванд. инак дастаҳо ба майдон даъват карда мешаванд ва таҳти роҳбарии довари марказ яҳё алмулло ки аз кишвари амороти муттаҳидаи араб аст, футболбозони ҳар ду даста ба майдон баромада истоданд. бинандагони азизу арҷманд, ҳамин лаҳзаҳо акнун бевосита ки то оғози рақобат ҳам чанд лаҳзаи ба шумор боқӣ мондааст. ибтидо сармураббии дастаи хуҷанд ҳамон тавре ки мебинем Фаррух Маруфиев сармураббии дастаи ҳариф Виталий Аликперовро истиқбол мегирад ва баъд аз чанд лаҳзаи дигар акнун мо шумо ҳатман имкон пайдо мекунем то бо ҳайъатҳои ҳар ду даста шинос шавем. бояд бигӯям ки дар ҳайати дастаи хуҷанд баъзе аз тағйиротҳо ҳаст ба фарқ аз бозиҳои охир. ба ҳар ҳол имрӯз хуҷанд бо дар назардошти оне ки ҳарифро хеле хуб омӯхтааст, тарҳи ҷойгиршавӣ 4-4-2-ро аз дақиқаи аввал рӯи кор гирифт ва хоҳем дид ки то ба охири бозӣ ин тарҳи ҷойгиршавии футболбозони дастаи хуҷанд чӣ натиҷа медиҳад ва умуман он то ба охир нигоҳ дошта мешавад ва ё дар ҷараёни бозӣ боз дигаргуниҳоро мебинем. гурӯҳи доварон таҳти роҳбарии яҳё алмулло чӣ тавре гуфтем аз амроти муттаҳидаи араб дар рафти рақобати имрӯза кор мекунанд. дар канорҳо ба ӯ Аҳмад Саид Ал-Рашидӣ ва ҳамчунин Али Рашид Нуамӣ кӯмак мерасонанд. довари чаҳорум Султон Муҳаммад Солеҳ Юсуф Ал-Ҳамадӣ аз амороти муттаҳидаи араб аст. комиссари ин бозӣ Муҳаммад Мангу аз кишвари Урдун ва нозири доварон Содиқ Муҳайд аз кишвари Фаластин ба ҳисоб мераванд. хуб, тамоми шахсони расмии рафти рақобати имрӯзаро аз байни доварон ба шумо шинос кардам. акнун мехостам бевосита ба ҳайъатҳо таваҷҷӯҳи шуморо ҷалб кунам. дастаи мо хуҷанд бо ҳайати зерин рақобати имрӯзаро шурӯъ мекунад. дарвозабон рақами 27 Маҳдӣ Аминӣ, футболбозоне ки дар майдон ҳастанд. дифоъгарон Фахриддин Аҳтамов, рақами 2, рақами 3 Тони Бикатал, рақами 5 Фирдавс Абдусалимов ва рақами 7 Ҷавоҳирбек Расулов. ним муҳофизатгарон рақами 6 Ҳоҷибой Зиёев, рақами 8 Эҳсон Бобоев, рақами 14 Азизбек Ҳаитов, рақами 17 Хушнудбек Бозоров ва ҳамлагарон Ҷаҳонгир Эргашев, капитани даста рақами 62 ва рақами 99 Деян Тумба, сармураббӣ Фаррух Маруфиев. ҳайати дастаи ҳарифи хуҷанд дар бозии имрӯза ба таври зайл аст. марв бо пироҳанҳои ранги зард вориди майдон мешавад. дарвозабони онҳо рақами 30 Сапаров Мердан, ӯ капитани даста аст. дифоъгарон рақами 2 Шаҳзада Башимов, рақами 4 Амбаяр Маҳмудов, рақами 6 Ораз Муҳаммедов Озод, рақами 8 Яхши Саҳед Довлатгилдиев, рақами 9 Атагириев Мақсад, рақами 10 Анна Муҳаммадов Камол, рақами 11 Назиев Мукам, рақами 14 Дурдиев Даянч, рақами 17 Нурназаров Мусо ва рақами 90 ҳуҷумкунандаи марказии даста Мурод Яхшиев, сармураббии даста Виталий Аликперов ки аз кишвари Туркманистон аст. хуб, ҳама чиз барои оғози рақобати имрӯза тайёр. сонияҳои башумор боқӣ мондаанд. дӯстони гиромӣ ва дар назди тӯб ҳамон тавре ки мо шумо дида истодем Мурад Яхшиев қарор дорад ва ӯ тӯбро аз маркази майдон ба бозӣ дароварда рақобатро оғоз мебахшад. се 2 1 ва рафтем. бинандагони гиромӣ, оғоз мешавад рақобати имрӯза бо иштироки дастаҳои хуҷанд ва марв. ёдовар мешавам ки ин марҳилаи интихобии ҷоми конференсияи футболи Осиё ба ҳисоб меравад даври дуюм, зеро дастаи марви Туркманистон аллакай дар рақобати қаблӣ тавониста буд дар марҳилаи якуми интихобӣ як пирӯзии худро ба даст орад. онҳо муқобили дастаи олои Қирғизистон ҳафтаи гузашта дар хонаи худ тавонистанд ғалабаро ба даст оранд ва голи ягона аз ҷониби Мусо Нурназаров, ниммуҳофизатгари ин даста, дар дақиқаи 13-уми бозӣ ба ҳадаф расонида шуда буд ва ҳамон гол тақдири рақобатро ҳал кард.
кард. Дастаи Марв тавонист ки ба марҳилаи дуюми интихобӣ дар соли ҷорӣ дар мусобиқаи ҷоми конференсияи футболи Осиё роҳи худро ҳамвор намояд. Бояд гуфта гузарам ки дӯстони гиромӣ дар конференсияи футболи Осиё имсол боз ба хулосае омаданд ки дар минтақаи марказ мисли солҳои қаблӣ ду гурӯҳ не балки танҳо як гурӯҳ дар рақобатҳо иштирок кунад. Аз ин рӯ аз се кишваре ки намояндагӣ доранд дар ин мусобиқа Тоҷикистон, Туркманистон ва ҳамчунин дастаи Қирғизистон, дастаҳое ки гӯем намояндагӣ мекунанд дар даври гурӯҳӣ аллакай маълум буданд аз ибтидо. ин дастаи равшани кулоби Тоҷикистон аст ки соли гузашта дар чемпионати Тоҷикистон ҷои дуюмро гирифт. Олтиносири Туркманистон ки дар чемпионати юкори лигаи Туркманистон ҷои дуюмро гирифт ва дастаи Абдиш Отаи шаҳри Кант аз кишвари Қирғизистон аст ки дар премер-лигаи Қирғизистон мавсими гузашта чемпион шуда буд. читавре медонед дар рейтинг ё радабандии осиёӣ Қирғизистон аз Тоҷикистон, Туркманистон хафо мемонад. аз ин хотир ҳоло намоянда дар лигаи чемпионҳо надорад. Тоҷикистону Туркманистон бевоситаи якдастаӣ дар лигаи чемпионҳои Осиё ҳам намоянда доранд. дар ин мавсим Истиқлоли Душанбе аз мо боз ҳам дар ин мусобиқа намояндагӣ мекунад. Вайрон шудани қоидаи бозиро инҷо мушоҳида карда довари марказ ва ҳамон тавре ки мебинед Яҳё Алмулло ба иҷрои зарбаи ҷаримавӣ ишора карда истодааст ва барои иҷрои зарба бошад Довлатгелдиев тайёрӣ мебинад. бори дигар метавонед бубинед ин ҳолатро вақте Фахриддин Аҳтамов бар муқобили бозигари ҳариф Даянч Дурдиев қоидаи бозиро вайрон кард. вазъияти стандартӣ бо иштироки футболбозони дастаи Марв. ҳоло тамоми таваҷҷӯҳи мо маҳз ба ҳамин ҳолат равона шудааст. ирсоли тӯбро мебинем. футболбозони дастаи Хуҷанд аз уддаи бартараф кардани ин ҳолат баромаданд ва вайрон шудани қоидаи бозӣ акнун дар ин ҳолат. дар ду маврид аслан чунин вазъиятро мо мушоҳида кардем ва ҳамон ҳолати аввалро зуд довар ба эътибор гирифт. хуб, се даста аз Тоҷикистону Туркманистон ва Қирғизистон дар марҳилаи интихобӣ баҳри як рохати боқӣ монда ба даври гурӯҳии ҷоми конференсияи футболи Осиё муборизаро шурӯъ карданд. читавре гуфтем ҳафтаи гузашта ин рақобат сурат гирифт. хело ҳам хуб инҷо мубориза бурда истодааст Тумбас ва ҳамон тавре ки мебинед футболбози сербистонӣ ки ҳамагӣ чанд муддат пештар аз ин ба ҳайати дастаи Хуҷанд пайваст. дар лаҳзаи қаблӣ дар хатти ҳуҷум бисёр албатта ҳаракатҳои хуб дошт дар ибтидо, аммо баъдан ҷуръат накард ки боз ҳам ҳуҷумро давом диҳад. аут ба фоидаи дастаи Хуҷанд аст дар ин ҳолат. акнун Фахриддин Аҳтамов аз канор тӯбро ба бозӣ медарорад. Марви Туркманистон читавре гуфтам дастаи Олои Ошро шикаст дод ва акнун баҳри баромадан ба даври гурӯҳӣ Марв муқобили дастаи Хуҷанд саф меорад ва бояд бигӯям ки ғолиби ҳамин ҷуфт имкон пайдо мекунад то ба даври гурӯҳӣ роҳи худро ҳамвор кунад ва дар баробари Равшан, Олтиносир ва Абдиш Отаи кишвари Қирғизистон дар даври гурӯҳӣ ҳунарнамоӣ кунад. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Марвро мебинем. тавассути канори рост инҷо ҳаракатҳои бозигарони ин даста ва Тони Бекатал ҳамроҳи дифоъгари дигари дастаи Хуҷанд аз уддаи бартараф кардани ин ҳолат баромаданд. хело фишороварии хубро мо дар маркази майдон аз сӯи футболбозони дастаи Хуҷанд дидем. чанд лаҳза пештар аз ин аммо ба пуррагӣ барояшон муяссар нашуд ки тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ доранд. рафти бозӣ манъ карда мешавад ва ҳоло корти зард ба футболбози дастаи Марв. читавре мебинем хато аз сӯи Камол Аннамуҳаммадиев сурат гирифтааст ва ба ӯ корти зард нишон медиҳад довар Яҳё Алмулло.
боз ҳам як бор дигар метавонед ин лаҳзаро бубинед. وابسته با موقعگیری فوتبالبازان دسته خوجند در میدان دوستان گرامی میخواستم این رو گفته بذارم که فخریدین احتماف در نقش دفاعگر کنوری از سمت راست است و فردوس عبدالسلیمов از سمت چپ. دفاعگران مرکزی امروز تونی بیکاتال و همچنین جواهیربек расулов هستند. در بعضی از حالت‌ها باز البته موقع اونها میتواند عوض شود. و فوتبالبازانی که در خط نیم محافظه دسته خوجند قرار دارند بعضی‌هاشون در لحظه‌های ضروری میتوانند باعث حمله‌گری کنوری هم با دسته خوجند کمک خود را رسانند. مخصوصا خوشنودبек بزرگов خیلی صورتی خوب دارد در پیوست‌شوی‌ها از کنور به خط حمله. عزیزبек аитов партофти ту ба сӯи ба канори чап. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи хуҷандро мебинем ва каме нофаҳмӣ байни бозигарон дар ин ҳолат. каме нофаҳмӣ ва ҳоҷибои зиёев имкон пайдо намекунад ки ба тӯб расад. дарвозабони бисёр ботаҷриба дорад дастаи марви туркманистон ва беҳуда ҳам нест ки дастбанди капитаниро ба ӯ бовар карда супориданд. мердан сафаров дарвозабони асосии дастаи марви туркманистон ба ҳисоб меравад. омодагии дастаи марв ҳам дар сатҳи хуб аст. инро сармураббии даста ишора кард. ҳоло имконияти хуб эргашев бо тӯб асад зиёд тӯбро дар худ нигоҳ дошт. албатта зудтар пас медод шояд барои густариш бахшидани ҳуҷуми футболбозони дастаи хуҷанд имконият пайдо мешуд. то ба охир мубориза мебарад ҷаҳонгир ва баъдан чӣ тавре мо шумо дида истодаем аз ҳамин муборизаи ӯ сабаб шуд то ҳамдастаашам ба кӯмак ояд ва хушнудбек бозоров ҳарифро маҷбур кард ки дар ин ҳолат тӯбро аз майдон берун кунад. аут ва фоидаи дастаи хуҷанд. мисоли навбатии тӯбро мебинем. беҳтарин имконият дар ин лаҳзаҳо ва бубинед ки чӣ гуна фурсати хуб аз даст рафта истодааст дар лаҳзае ки мо шумо партофти бисёр ҳам хатарноки тӯбро ба самти деянтум бастидем. вале саволи асосӣ ин аст ки оё офсайд инҷо вуҷуд дошт ё на. бори дигар мебинем. хуб нуқтаи аввали партофт албатта муҳим аст ва ҳоло бибинед довари канорӣ ҳам дар ин ҳолат ишора мекунанд ки офсайд вуҷуд доштааст ва воқеан ҳам он ҳуҷуми хатарноке ки мо шумо чанд рӯза пештар аз ин дидем бо ҳамин акнун сарфи назар ҳам кунем мешавад. дар баробари минтақаи марказ имрӯз ва ҳамчунин пагоҳ дӯстони гиромӣ дар минтақаҳои дигар ҳам рақобатҳои марҳилаи интихобӣ сурат мегиранд. ҳамчунин дар лигаи чемпионҳои осиё ҳам рақобатҳои охирини интихобӣ бояд барпо шавад ва рӯзи 24 август мо шуморо маросими қуръакашии мавсими нави мусобиқоти бошгоҳии осиёӣ махсусан лигаи чемпионҳо интизор аст ва ин мавсим фикр дорам лигаи чемпионҳои осиё хело ҳам ҷолибу диданӣ хоҳад буд, махсусан бо дар назар дошти оне ки чӣ гуна ситораҳои тобноки футболи аврупову ҷаҳон ба ҳайати бошгоҳҳои гуногуни арабистони саудӣ омада, махсусан топ 4 дастае ки аз ин кишвар дар мусобиқа намояндагӣ мекунанд. фарух марофиевро барои мо шумо нишон дода истоданд. албатта ба ҳайси мураббӣ таҷрибаи ғанӣ надорад фарух марофиев, аммо бо вуҷуди ин бояд бигӯям ки маҳз дар шаб рӯзе ки ӯ ба ҳайси сармураббӣ таъин шуд дар хуҷанд натиҷаҳо рӯ ба беҳбудӣ оварданд. он мушкилиҳое ки қаблан буд қисман рафт шуд. албатта ҳоло ба пуррагӣ гуфта наметавонем. ҳадафҳо ҳамон тавре ки ишора шуд андаке тағйир ёфтанд. акнун барои дастаи хуҷанд дар мусобиқаи дохилӣ ин пеш аз ҳама нигоҳ доштани мавқеъ дар ҷадвали мусобиқа ва боқӣ мондан барои соли оянда аст. дар ҷоми конференсияи футболи осиё ман фикр дорам пеш аз ҳама ҳадафи аввалин дараҷа ин ба даври гурӯҳии мусобиқа роҳи худро ҳамвор кардан мебошад. вазъияти стандартиро бо шук футболбозони дастаи марв ҳоло мо шумо мебинем. даянч дурдиев дар назди тӯб аст. партофти тӯб ба сӯи ӯ. бозигарони дастаи марв ҳуҷумро давом медиҳанд. босам дурдиев ва дар ин ҳолат умуман бубинед партофти ӯ ба самти дарвоза не балки
рост аз майдон берун шуда истодааст. توپ در اختیار فوتبالبازان دسته خوجند است. امکانیت نوبتی برای تشکیل کردن هجوم البته به نظر می رسید، اما یک پاس درست به سمت توپ است، این فرصت را از بین برد. در فوتبال باشگاهی آسیا هم سال به سال البته پیشروی ها دیده می شوند. دوستان گرامی، همین است که ما دیده ایستادیم رقابت‌ها خیلی پرشدت صورت می‌گیرند و حتی در منطقه ما، در منطقه آسیای مرکزی هم دیده ایستادیم که چگونه بازی‌های جالب و دیدنی و خاطرمند سپری می‌شود. سرمربی دسته مرو را بار دیگر برای ما و شما به خاطر می‌آورم. ویتالی الیکپروف. камол ана муҳаммадиев дар назди тӯб аст. аз вазъияти стандарти ин дафъа ӯ партофти тӯбро анҷом медиҳад, вале бенатиҷа. ҷаҳонгир эргашев паси ӯ ба азизбек ҳаитов ва аут ба фоидаи дастаи хуҷанд. бале, довар хеле хуб мушоҳида кард ин чизро. با وجود اندک بهبودی ها در بازی دسته خوجند، باید بگویم که در ماه اوگوست، دکترش در آخر ماه ایول وقتی بازی دور هشتگی جام کشورمان صورت گرفت، دسته خوجند در یک بازی در برابر ریگر دچار باخت شد، اون هم در سلسله ضربه‌های پنالتی و روی خود را در مسابقه جام کشورمان با هم خیلی بروقت قطع کرده است. تو 2 سال پیش از این دسته خوجند در برابر اشتراک بسیار هم خوب در لیگ اولی و مبارزه جدی بردن با دسته استقلال، همچنین در جام کشورمان هم پیوسته حرکت میکرد تا به دورهای نهایی رفته رسد و در این بین چند دفعه با فوتبالبازان دسته خوجند میسرم شد که با گرفتن جام کشورمان دست یابند. ولی اکنون همان طوری که میبینیم در موسم نوبتی رقابت‌ها در جام تاجیکستان از ادامه بازی‌ها خیلی بروقت دسته خوجند به نصیب میماند. سال 2021 در جام کشور غالب شده بود. از این پیشتر سال 2017 نیز خوجند برنده جام تاجیکستان شده بود. یک حالت دیگری که ویران شدن قاعده بازی را داور اشاره کرد، این دفعه بر مقابل مقصد اتاگاریف قاعده بازی از سوی فوتبالبازی دسته خوجند ویران می شود. لحظه‌های خطرناک از هر دو جانب در 14 دقیقه اولی بازی به نظر نرسیدند. دوستان گرامی، پرتافت نوبتی توپ به کنار چپ و در این مبارزه همانطوری که میبینید فخرالدین احتموف خیلی با باوری حرکت میکنند و امکانیت رو به حریف نمیدهند. یکی از مشکل‌های اساسی که در سالهای اخیر هنگام تشکلیابی دسته خوجند از نگاه فوتبالبازان البته در هیئت دیده می شود، این زود عوض شدن آنها بود. ببینید که همین سال هم چگونه تغییرات ها هست و حتی یک کمبودی دیگری بسیار جدی برای دسته خوجند این در آغاز بازی های جام کنفرانسی فوتبال آسیا هیئت این دسته را ترک کردن نازیم باباجانوف است. نازیم باباجانوف که خیلی خوب خود را نشان میداد و در لیگ اولی فوتبال کشور هم در چندی از بازی ها هنرنمای اولی او به نظر رسید، اما در عرفه بازی در جام کنفرانسی فوتبال آسیا لکه او هیئت دسته
хуҷандро тарк кардааст ва дар бозии сидди истиқлол ҳам ҳафтаи гузашта мо иштироки ӯро надидем. хуб инҷо ишора ба он аст ки туп ба дасти футболбози дастаи хуҷанд расидааст. шояд ҳамин чизро мушоҳида кард довар ва ин ки агар хато накунам дар лаҳзаи қабли туп аз майдон берун нашуда буд, яъне аз эҳтимол дур нест ки маҳз ҳамин чизро дар назар доштанд доварон. ҷаҳонгир Эргашев тупро нигоҳ медорад, паси ӯ ба канори чап, ҳамдастааш акнун бояд тавассути ин канор ҳуҷумро давом диҳад. бозам пас ба марказ, эҳсон бобоев, фахриддин аҳтамов, идомаи ҳуҷумро мебинем. Азизбек Ҳаитов дар ин ҳолат, вале партофти на он қадар хуби туп аз ҷониби ӯ. ҳуҷуми дастаи хуҷанд давом меёбад ва ин як зарбаи бисёр ҳам маҳкаму қавӣ буд ки аз масофаи дур иҷро шуд. фирдавс Абдусалимов зарбаро зад. бори дигар метавонед бубинед бо пойи рост албатта дифогари канории дастаи хуҷанд дар ин ҳолат зарбаи бисёр ҳам маҳкаму қавӣ зад, аммо каме баландтар аз дарвозаи Мердан Сапаров аз майдон туп берун шуд. бозигарони дастаи хуҷанд фаъолона рақобатро давом дода истоданд. имконияти навбатӣ акнун баъд аз ҳуҷуме ки тавассути канори чап ташкил шуда истодааст ба вуҷуд омаданаш аз эҳтимол дур набуд. ҳоло ҳам фурсат ҳаст. ирсоли тупро мебинем. мубориза дар дохили ҷаримагоҳ ва зарбае ки Деян Тумбас мезанад баланду ноаниқ аст. як бор дигар таваҷҷӯҳ кунед ба ирсоле ки аз сӯи Хушнудбек Бозоров буд ва баъдан зарбаи задаи Деян Тумбас. барои Деян Тумбас ин нахустин фурсати ҳақиқӣ аст, зеро дӯстони гиромӣ чанд лаҳза пештар аз ин мо шумо шоҳиди ҳолате будем ки ӯ зарба зад ва бисёр зарбаи хатарнок, аммо он бо сабаби офсайд сарфи назар карда мешавад. футболбозони хуҷанд боз ҳам дар маркази майдон тупро ба даст оварданд ва дар ин байн мухлисони дастаи хуҷанд хело фаъолона дастаи худро боз ҳам дастгирӣ карда истоданд. рафти рақобати имрӯза хело ҳам барвақт шурӯъ шуд дӯстони гиромӣ, яъне соати 16 бо вақти тоҷикистон ва бояд бигӯям ки сабаби асосии ин қадар барвақт шурӯъ шудани рақобат рабт дорад пеш аз ҳама ба оне ки эҳтимол дар вақти асосӣ, яъне дар 90 дақиқа ғолиб муайян нашавад. баъдан мо шуморо тибқи тартиботи баргузории рақобатҳо ду экстра тайм интизор аст, яъне ду замони изофӣ ва баъдан агар дар экстра таймҳо ҳам ғолибро муайян накунем силсила зарбаҳои пеналти таъин мешавад. бо сабаби он ки нурафканҳои варзишгоҳи муҳташами бисолагии истиқлолияти кишварамон ҳоло ба пуррагӣ тайёр нестанд барои гӯем гузарондани чунин бозиҳо ва насби онҳо ҳам каме мушкилиҳоро пеш овардааст. қаблан хабарҳо нашр шуда буданд дар бораи он ки дар мавсими нав ба пуррагӣ бо нурафканҳо таъмин карда мешавад ин майдон, аммо ҳоло мо ин чизро надида истодаем. аз ин рӯ каме барвақттар шурӯъ шуд рафти рақобат ва чӣ тавре дида истодаед вазъи обу ҳаво низ каме гарм аст. дирӯз зимни нишасти матбуотӣ Фарух Марофиев ба ҳамин нуқта ҳам ишора карда буд. Фахриддин Аҳтамов идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи хуҷандро мебинем. на инҷо акнун чӣ тавре дидед ҷаҳонгир Эргашев тӯбро дар контроли худ нигоҳ дошта натавонист.
خب دوستان گرامی اینجا یک حالت دیگری بسیار نگران کننده با وجود اومده ایستاده است، زیرا خود شما هم اگر اهمیت داده باشید بعد از اون که توپ به بازی در آورده شد دولت گلدیев نیم محافظتگری دسته مروی ترکمنستان قاعده بازی را بسیار دغلانه ویران میکند. در همین حالت میتوانید ببینید صورتی خود را باز داشته نتوانست و رفته با فخرالدین احتمов برخورد. در همان لحظه یخشی ساحت دولت گلدیев این علاقه دومین کارت زرد است که با فوتبالبازان دسته مروی ترکمنستان در آغاز رقابت امروزه یحیی الملا نشان داده ایستاده است. توپ در اختیار فوتبالبازان دسته خوجند باقی ماند. امکانیت نوبتی میتواند باز هم پیدا شود ولی زودتر پس دادن لازم بود با دیان تومباس. من بازی این لیگانر حالا آنقدر اعتماد بخش نیست و در رقابت ضد دسته استقلال هم در یکی از فرصت‌هایی که یک به یک برآمده بود با دروازه‌بان آن را ثمرناک استفاده بردن نتوانست. هفته گذشته در بازی دوره 18 لیگ عالی. خب لحظه دیگری که ویران شدن قاعده بازی به نظر می رسد این دفعه اکنون بر مقابل مکم نزیف. این صحنه که تکرارا برای ما شما نشان داد البته معلوم میکند که قاعده بازی بر مقابل فوتبال بازی مذکور ویران شده است. دوستان گرامی گفتن هموند که یکی از فوتبالبازان نوی دیگری که به حیاتی دسته خوجند اومد در اینجا توپ را با بسیار هم خوبی فوتبالبازان دسته خوجند رو میبینیم. امکان دوام دادن حمله پیدا شده ایستاده است. پس به کناری راست ارگاشف ارسال توپ است و ببینید که در این حالت توپ از میدان بیرون میشه. البته جهانگیر خیلی خوب درک کرده ایستاده است که اون میتوانست پرتافت بهتری رو انجام دهد، اما هنگامی دوام دادن حمله اندکی سراسیمه شد شاید در نتیجه پرتافتی نادرستی توپ از جانب او به نظر رسید. خب یکی از چهره‌های نوی که به حیاتی دسته خوجند در افزایش گزارش توپیستان پیوست شد فوتبالبازی که از کشور روسیه آمده است رمضان نانیف در این بازی اشتراک کرده نمیتواند و این یگانه مشکلی کادری برای هیئت دسته خوجند در رفت رقابتی امروز است. دیگر فوتبالبازان همگی صحت و سلامت هستند و قسمی دیگری فوتبالبازان البته در تدبیرگرانی احتیاطی دسته جا گرفتند. با کرنه سورنای با تبل نوازی خود مخلصان دسته خوجند باز هم به طور جدی دستگیری و هواداری باشگاه دوست داشته خود را دوام داده ایستادند. اما البته فوتبال دوستان گرامی خاصه وقتی چنین رقابت‌های سطحی بلند بین باشگاه‌های دو کشور صورت می‌گیرد این یک ایده است، یک تنتنه حقیقی است و البته آن با مخلصان زیب و زینت دیگر دارد. من خیلی خوب در خاطر دارم که در سال 2018 وقتی بازی مرحله انتخابی خود را در همین میدان خوجند بر مقابل یکی از دسته‌های ترکمنستان ظاهر می‌کرد ورزشگاه مالامول مخلصان شده بود، یعنی با پورگی مخلصان دسته خوجند ورزشگاهی مثالگی استقلالیت کشورمان را پر کرده بودند. اما امروز شتابر میاد جای‌های خالی خیلی هم زیاد مونده است. باز یک امکانیت دیگر ضربه از مسافه دور و در این حالت اکنون شتابر می‌بینیم ضربه نوبتی که باز هم از مسافه دور اجرا می شود نوانیق است. این دومین کوششی دفاعگری کناری فردوس عبدالسلیموف می باشد. قبلا ضربه او ضربه یکمش بسیار خطرناک بود، خاطرتان باشد کمی بلندتر از دروازه مردان سپارف از میدان برآمده بود.
азизбек ҳаитов хело ҳам хуб инҷо аввалин шуда ба тӯб расид ва баъдан партофти тӯб аз ҷониби ӯ лек дарвозабон боз ҳам пешдастӣ мекунад ва пеши роҳи ин ҳуҷумро мегирад. таваҷҷӯҳ кунед чӣ гуна дар якдигар бозӣ карданд бо хушнудбек бозоров, азизбек ҳаитов дар канори чап. дар оғози мавсими ҷорӣ ба ҳайати дастаи хуҷанд аз ҳисоби футболбозони дастаи мунтахаби ҷавонони кишвар чанд чеҳрае ки гӯем ҷавону ояндабахш буданд ҷалб шуданд, аз ҷумла дифоъгар Фахриддин Аҳтамов, ним муҳофизатгар азизбек ҳаитов. ва дида истодаем ки онҳо ба футболбозони ҳайати асосии даста ҳам табдил ёфтанд. фурсати навбати Деян Тумбас имкон пайдо намекунад то инҷо аввалин шуда ба тӯб расад. акнун ҳуҷуми футболбозони дастаи Марвро мебинем. хело гузориши хуб ва Тони Бикатал дар ин ҳолат тавонист ба футболбози дастаи Марв халал расонад ва бо ҳамин ҳамдастаҳояш баъдан тӯбро соҳиб шуданд. муҳимтарин чизе ки ҳамин лаҳзаҳо дар бозии дастаи хуҷанд онро мехостем ишора кунем ин аст ки ба ҳариф имкони ташкил кардани ҳуҷумҳоро онҳо надода истоданд. дирӯз ҳам Фарух Марофиев дар нишасти матбуотӣ ишора карда буд ва имрӯз ҳам қабл аз оғози бозӣ ӯ қайд намуд ки хело хуб омӯхтаанд ҳарифро ва кӯшиш мекунанд дар майдон бар муқобили онҳо бозӣ бисёр арзанда нишон диҳанд. ҳуҷуми футболбозони дастаи хуҷанд идома меёбад. партофти тӯбро мебинем ва зарба бо сар ҳам инҷо ба назар расид, лек барои дарвозабон Мердан Сафаров ин аслан мушкилӣ эҷод накард. Деян Тумбас буд ки бо сар зарба зад. тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи хуҷанд боқӣ мемонад. хело гузариши хуб дар ин ҳолат аз сӯи Ҳоҷибой Зиёев ва баъдан зарбаи ӯ бубинед ки ба танҳоӣ то ба дохили ҷаримагоҳи ҳариф омаду зарба зад дар ниҳоят, аммо ҳангоми ба нишон гирифтани дарвозаи ҳариф хато мекунад Ҳоҷибой. як бори дигар мебинем. таваҷҷӯҳ кунед ба ин ҳаракатҳои ӯ ки бе ягон мамонияти ҷиддӣ то ба дохили ҷаримагоҳи ҳариф меояд. яъне имконият ҳаст, шонсҳо пайдо шуда истодааст барои дастаи хуҷанд. хайр аз ин боз фурсатҳои дигарро ҳам ёдовар шуданамон мумкин, аммо ба қадри ин имкониятҳо ҳоло намерасанд ва ин ҳама фурсатҳоро наметавонанд ки ба голҳо табдил диҳанд футболбозони дастаи хуҷанд. ба сабаби гарм будани вазъи обу ҳаво дар рафти бозӣ имрӯз албатта дақиқаҳои ҷудо шудааст барои обнӯшии бозигарони ҳар даста. ҳамин лаҳза мо шумо дида истодаем ки довар ҳам ишора кард ба футболбозони ҳар даста то ин ки пас аз об нӯшидан дигар бора боз ҳам онҳо метавонанд рақобатро давом диҳанд. баъзе аз ҳамлагароне ки баъзе аз футболбозоне ки дастаи хуҷанд аз ибтидои мавсим ба ҳайати худ ҷалб карда буд ва ба нақша гирифта буд ки маҳз бо ҳамроҳии онҳо дар мусобиқаи ҷоми конференсияи футболи осиё бисёр ҳунарнамои арзанда нишон медиҳад, аллакай ҳайати ин дастаро тарк карданд. аз ҷумла сухан дар бораи легионери кореягии ин даста Баe Беомгюн меравад ки ин аввалин футболбози кореягӣ дар лигаи олии футболи кишварамон буд, аммо баъд аз чанде Баe Беомгюн ҳайати дастаи хуҷандро тарк кард. дар баробари ӯ ҳамчунин Дарко Бедов ҳам ки аз кишвари Сербистон буд ва ба ҳайати дастаи хуҷанд омада дар марҳилаи якум ва ибтидои марҳилаи дуюм ба дастаи мазкур кӯмак карда буд, акнун ҳайати дастаро тарк мекунанд. ва инчунин метавонам бигӯям ки чанде аз футболбозони дигар ҳам ҳайати дастаи мазкурро тарк карданд ва бидуни онҳо акнун дастаи хуҷанд дар мусобиқаи ҷоми конференсияи футболи осиё иштирок мекунад. бисёр имконияти хуб ту ба ихтиёри футболбозони дастаи хуҷанд гузашт.
ҷаҳонгир Эргашев. Паси ӯ ба марказ. Эҳсон Бобоев. ҳуҷум акнун ба канори чап мекӯчад. Аз ин ҷо партофти туп ва рост ба дасти дарвозабон Мердан Сапаров. аз нигоҳи рӯҳиву равонӣ ва ҷисман ба ин бозӣ футболбозони дастаи Хуҷанд тайёр буданашонро дирӯз сармураббӣ ишора карда. ва ман фикр дорам агар воқеан ҳам ҳамин минвол бошад ва аз нигоҳи рӯҳиву равонӣ ва ҷисмонан Хуҷанд тайёр бошад, ҳатман натиҷаи мусбиро дар баробари дастаи Марви Туркманистон ба қайд гирифтанаш мумкин аст. зеро Марв ҳамон тавре ки ман гуфтам таи солҳои охир таҷрибаи бозӣ дар мусобиқаҳои осиёиро надорад. онҳо бори охир соли 2006 дар ҷоми конференсияи футболи Осиё иштирок карда буданд. яъне бо гузашти 17 сол дигарбора ин бошгоҳ ба мусобиқаи мазкур роҳи худро ҳамвор кардааст. қоидаи бозӣ вайрон мешавад дар ин лаҳза. акнун вазъияти стандартӣ дар ихтиёри дастаи Хуҷанд аст. вазъияти стандартиро якҷо акнун хоҳем дид бо иштироки футболбозони дастаи Хуҷанд. барои иҷрои зарба Хушнудбек Бозоров тайёрӣ дида истодааст. нофаҳмӣ байни футболбозон ва чӣ тавре мову шумо ҳамин лаҳзаҳо дида истодаем. Тони Бикатал аз ҳайати дастаи Хуҷанд бо бозигари рақами 6 дастаи Марв Озод Оразмуҳаммедов як баҳсе доштам. ба назди худ даъват мекунад ин футболбозро довар Яҳё Алмулло. баъд аз анҷом додани корҳои фаҳмондадиҳӣ акнун ӯ иҷозат дода истодааст то туп ба бозӣ дароварда шавад. Эргашев партофти тупро анҷом дод, имконияти бисёр ҳам хуб, аммо ин дафъа ҳам ба футболбозони дастаи Хуҷанд муяссар нашуда истодааст ки зарбаи росте сӯи дарвозаи ҳариф зананд. Деян Тумбас хуб сабаби асосии онро ки зарбаи рост зада натавонист, Деян Тумбас ба он рабт медиҳад ки ҳариф ӯро аз пироҳанаш медошт дар ҳамон лаҳза. хело хуб дар ин мубориза чӣ тавре дидем Фахриддин Аҳтамов ибтидо тавонист тупро бигирад, вале баъдан маҳз бо хатои ӯ туп ба ихтиёри бозигарони дастаи Марв гузашт ки дар натиҷа ҳуҷуми онҳо низ бебарор ҷамъбаст шуда истодааст. каме сарусемавор дар лаҳзаи қаблӣ бозигари рақами 11 Мукам Назиев зарбаро иҷро кард. тибқи нақша рақобатҳои даври гурӯҳии ҷоми конференсияи футболи Осиё дӯстони гиромӣ аз 18 сентябр шурӯъ мешаванд. ва хатои бисёрам дағали дарвозабон, имконияти беҳтарин, вале ин фурсат ҳам истифода бурда намешавад аз сӯи бозигарони дастаи Хуҷанд. Хушнудбек Бозоров намедонам дар ҳамин ҳолат дар сар чӣ хаёле дошт ки аз имконияти бисёр хуб истифода бурда натавонист. туб албатта баъд аз зарбаи дарвозабон ба ӯ бархӯрд, фурсат пайдо шуд, аммо баъдан имконият аз даст рафт. Хуҷанд боз фурсати навбатиро пайдо ҳам карда метавонад. бубинед дар мавқеъгирии футболбозони дастаи Марв махсусан байни хатҳо холигӣ зиёд аст. аз ин бояд самаранок истифода бурда шавад ва дар ин ҳолат акнун вайрон шудани қоидаи бозиро мебинем. бар муқобили Ҳоҷибойзиёев футболбози рақами 6 дастаи Марв хато кард. бори дигар ҳамин ҳолатро метавонед бубинед. Ҳоҷибойзиёев аз байни пойҳои ӯ тупро гузаронид ва баъдан Озод Оразмуҳаммадов қоидаи бозиро вайрон кард.
ирсоли тӯб ва дар ин маротиб ҳам мо шумо мебинем партофту чандон бад нестанд аз вазъияти стандарти боҷи футболбозони дастаи хоҷанд, аммо нафаре нест ки аз ин ҳама имкониятҳое ки ба вуҷуд оварда мешавад ба таври бояду шояд истифода баранд. хуб баъд аз он ки имрӯзу пагоҳ ҳама иштирокчиёни давраи гурӯҳӣ сурат мегиранд, гуфтем рӯзи 24 август маросими қуръакашӣ баргузор мешавад. ба тибқи нақша дӯстони гиромӣ бозиҳои давраи гурӯҳӣ аз 18 сентябр оғоз мешаванд. фурсати навбатӣ барои Хуҷанд, аммо инҷо садгузории дифоъгарони дастаи Марвро ҳам дар дохили ҷаримагоҳ ишора карданамон мумкин. тӯб ба ихтиёри футболбозони дастаи Хуҷанд боз ҳам бармегардад. имконияти бисёр ҳам хуб барои давом додани ҳамла. ҳуҷум давом дорад тавассути канори чап. боз ҳам як фурсати дигар ирсоли тӯбро мебинем ба дохили ҷаримагоҳ. зарбаро ҳам дидем, аммо тӯб то ба дарвоза рафта нарасид. Хуҷанд бисёр ҳам хуб бозӣ карда истодааст дӯстони гиромӣ. то ҳанӯз ба ҳариф имкони ташкил кардани ҳуҷумҳои хатарнок аз сӯи футболбозони дастаи Хуҷанд дода нашудааст. вале дар навбати худ хуҷандиҳо аз имкониятҳои зиёди голзанӣ начандон хуб истифода мебаранд. хуб баъдан аз 2 то 5 октябр рақобатҳои давраи 2, 23-26 октябр бозиҳои даври 3, 6-9 ноябр даври 4, 27-30 ноябр даври 5 ва 11-14 декабр даври 6 гурӯҳӣ сурат мегиранд. ва бо ҳамин аз ҳар кадоме аз гурӯҳҳо дастаҳо вобаста ба он тақсимоте ки албатта маълум шудааст, аз баъзе гурӯҳҳо 2 даста, аз баъзе гурӯҳҳои дигар 1 дастаи ба рақобатҳои финалии минтақавии худ мебароянд. сипас рақобатҳои финалии минтақавӣ дар умум ҷамъбаст мешавад дар моҳҳои феврал ва апрел ва мо шумо дар моҳи апрел, дактараш дар охири моҳи апрел шоҳиди бозиҳои даври нимниҳоӣ хоҳем шуд ва сипас финал рӯзи 5 майи соли 2024 муайян карда шудааст. яъне чӣ тавре медонед, аз мавсими ҷорӣ дар мусобиқаи ҷоми конференсияи футболи Осиё тартиби баргузории каме дигар карда шуд. акнун вобаста ба фаслҳо агар бигирем ба системаи тирамоҳ баҳор гузаштанд. қаблан баҳор тирамоҳ буд, яъне аз баҳор рақобатҳо шурӯъ мешуданд, тирамоҳ ҷамъбаст мегардиданд. ҳоло дар тирамоҳ рақобатҳо шурӯъ мешаванд ва баҳор ҷамъбаст мешаванд. яъне дар як сол не, балки дар давоми як мавсим метавонем бигӯем ба ин тартиб рақобатҳо сурат мегиранд. байрон шудани қоидаи бозӣ аз сӯи футболбози дастаи Хуҷанд ҳоло боис бар он гардидааст ки зарбаи ҷаримавӣ таъин шавад. маҳмудов партофти тӯб ба сӯи ӯ ва дарвозабон хело ҳам хуб ҳаракат мекунад. маҳдӣ аминӣ дарвозабони нави дастаи Хуҷанд ки гуфтем аз ҷумҳурии исломии Эрон аст, ба наздики ба ҳайати даста пайваст ва воқеан ҳам дар хатти дарвозаи худ низ дастаи Хуҷанд мушкилиҳои калон дошт ва бо омадани ӯ умедвор мешавем ки он ҳама камбудиҳое ки буданд оҳиста рафт мешаванд ва худи маҳдӣ аминӣ ҳам бозиҳои бисёр хубу боварибахшашро дар хатти дарвозаи дастаи Хуҷанд нишон медиҳад. боз як ҳолати дигаре ки аз сӯи футболбози дастаи Хуҷанд қоидаи бозӣ вайрон шуд ва ҳар ду қоида вайронкунӣ агар аҳамият дода бошед дар нимаи майдони ҳариф аст. 40 дақиқаи бозӣ сипарӣ мешавад, вале мо шоҳиди гол нашудем. 0-0. Хуҷанд фаъолтар буд, имкониятҳои беҳтарини голзаниро шогирдони Фаррух Маруфиев дар ихтиёр доштанд, аммо натавонистанд ки ба дарвозаи ҳариф барои худ роҳ кушоянд. ва бинед чӣ гуна хело хуб фишор меоранд футболбозони дастаи
хуҷанд дар ин ҳолат боз ҳам корти зард ба футболбози дастаи Марв нишон дода мешавад. бале хатои бисёр ҳам дағал аз ҷониби дифоъгари марказӣ Мақсад Атагариев дида шуд. дар натиҷа ба ӯ корти зард нишон медиҳад довар Яҳё Алмулло. агар пеши роҳи Ҳоҷибой Зиёевро намегирифт, ҳатман Ҳоҷибой имконияти давом додани ҳуҷум ва ҳатто гӯем боз ҳам наздиктар омадан ба дарвозаи ҳарифро пайдо мекард. мухлисони дастаи Хуҷанд гол талаб доранд аз футболбозони даста. хоҳем дид ки вазъияти стандартии навбатӣ чӣ натиҷа медиҳад. медонед аз эҳтимол дур нест ки аз ин нуқта то Ҷаҳонгир Эргашев зарбаи ростро ҳам ҷониби дарвоза равон кунад, зеро ӯ чунин таҷрибаро ҳам дорад. бале зарбаи ӯ рост ҷониби дарвоза ва ту ба тири дарвоза расида аз майдон берун мешавад. бисёр ҳам зарбаи хатарнок буд аз ҷониби Ҷаҳонгир Эргашев ва ин ҷо акнун дастаи Марвро тири дарвоза наҷот дода истодааст. бори дигар мебинем аз чанд зовияи дид коргардон барои мо шумо ҳамин лаҳзаро пешниҳод мекунанд ва воқеан ҳам бисёр имконияти хубе буд барои футболбозони дастаи Хуҷанд. фикр дорам бо он бартарие ки дар қисми якум аз ҳисоби бозӣ футболбозони дастаи Хуҷанд нишон дода истоданд, онҳо арзандаи задани гол ба дарвозаи ҳариф буданд. дӯстони гиром, яъне аз рӯи адолат мешуд агар Хуҷанд дар қисми якум ба дарвозаи ҳариф гол мезад, зеро аз ҳар ҷиҳат бартарии калон дорад дастаи мо дар баробари бошгоҳи Марви Туркманистон. дирӯз яке аз саволҳои ҷолиб вобаста ба он буд ки мураббиён чӣ гуна тайёрӣ диданд ба иҷрои силсилаи зарбаҳои пеналти дар охири рақобат ва сармураббии дастаи Хуҷанд ба таври возеҳ ишора кард ки онҳо ҳадаф доранд то рақобатро дар вақти асосӣ ҷамъбаст кунанд. ва фикр дорам ин ҳама дастури супоришҳои худи Фаррух Маруфиев аст ки бисёр бозии фаъолонаро Хуҷанд дар қисми якум пешниҳоди мо шумо карда истодааст. ва ҳатман ҳадаф ва мақсади бозигарони дастаи Хуҷандам ин аст ки дар ҷараёни бозии имрӯза дар 90 дақиқа албатта ба пирӯзӣ бисёр ҳам арзандаи худ ноил шаванд. мубориза инҷо давом меёбад, аммо Ҷаҳонгир Эргашев натавонист ки дар баробари Озод Ораз Муҳаммадов тӯбро соҳиб шавад. тӯбро бо ин навбатӣ аз сӯи футболбозони Хуҷанд дар маркази майдон зудтар пас додан лозим аст. акнун паси дуюми Ҷаҳонгир Эргашев ба ҳар ҳол то ба ҳамдастааш рафта мерасад. хуб тавассути канори чап ҳоло вариантҳо пайдо намешавад. аз ин ду Эҳсон Бобоев маҷбур аст ки ба қафо пас диҳад. худи Эҳсон дар маркази майдон бо тӯб. он нафаре аст ки дар маркази майдон ба ҳайси ним муҳофизатгари дифоӣ метавонад дар баъзе аз ҳолатҳо барои гардон кардани бозии дастаи Хуҷанд саҳми боризу муҳими худро гузорад. ва дар ҳамин гуна ҳолатҳо, яъне вақте мубориза як ба як мешавад, бояд футболбозони дастаи Хуҷанд хело эҳтиёткор ҳам бошанд, зеро дар баъзе аз мавридҳо футболбозони туркман метавонанд бо истифода аз тайёрии хуби ҷисмонияшон комёб шаванд. тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи Марв аст. аз ин рӯ довар иҷозат медиҳад ки ҳуҷуми онҳо давом ёбад. инҷо боз ҳам довар пеши роҳи ҳуҷуми футболбозони дастаи Марвро намегирад. тӯб дар ихтиёри футболбозони ин даста боқӣ монд ва акнун ин вазъият бартараф карда мешавад. хело хуб, футболбозони дастаи Хуҷанд тавонистанд пеши роҳи ҳуҷуми ояндадори ҳарифро бигиранд. 3 дақиқа вақт илова шуд ба ҷараёни рақобати имрӯза дар қисми аввал. як бори дигар метавонед бубинед ҳолатеро ки Озод Ораз Муҳаммадов қоидаи бозиро вайрон кард. мухлисон дар поёни рақобат дигар бора фаъол мешаванд. на капитани даста Ҷаҳонгир Эргашев албатта
ҳангоми пас додан каме иштибоҳ кард. дастаи марв ҳам бубинед дар охир камбеш талош карда истодааст то фурсатҳои муайяне пайдо кунад ва Тони Бикатал бисёр бозии хуб нишон дод дар муборизаи китф ба китф бо футболбозии дастаи марв. ба ӯ ягон шонс надод. ирсоли навбатии тӯб имконият ҳаст. зарбаро мебинем ё на? фурсати беҳтарин дарвозабон инҷо наҷот дода истодааст дастаи марвро ва бубинед дар ин ҳолат акнун корти зарб ба Деян Тумбас, зеро ӯ баъд аз зарба ҳамчунин ба дарвозабони ҳариф андаке осеб ҳам расонд. аммо ҳуҷумҳои бисёр хубу дидании дастаи Хуҷанд воқеан ҳам қобили таҳсину офарин хондан аст. яъне онҳо аз нигоҳи бозӣ бевосита бартарӣ доранд, вале ҳеҷ не ки ин ҳама ҳуҷумҳои худро ба гол табдил диҳанд. футболбозони соҳили Рудисир наздик шуда истоданд, аммо ҳоло ҳам ба дарвоза роҳ накушоданд. осеби гирифтаи дарвозабон Мердан Сапаров чандон ҷиддӣ нест. ӯ баъд аз чанд лаҳза ҳатман бозиро давом дода метавонад. ва аз байни 3 дақиқаи илова кардаи довар Яҳё Алмулло метавонем бигӯем ки 1 дақиқаи он ва шояд каме зиёдтар аз он ба ин тартиб талаф ёфта истодааст. ҳатман шояд довар ин дақиқаи талаф ёфтаро ҳам ҷуброн кунад. акнун довар иҷозат дода истодааст барои ба бозӣ даровардани тӯб ба дарвозабон Мердан Сапаров. хуб, чанд лаҳзаи дигар идомаи рақобатро дӯстони гиромӣ тамошо хоҳем кард дар қисми аввал, зеро чӣ тавре гуфтем тақрибан 2 дақиқаи илова шуда ба рафти қисми аввал талаф ёфт. дар маркази майдон футболбозони Хуҷанд боз ҳам тӯбро ба худ бармегардонанд. акнун зудтар бояд роҳҳои наздик омадан ба дарвозаи ҳарифро ҷустуҷӯ кунанд. имконият ҳаст барои Ҷаҳонгир Эргашев. гузариши ӯро мебинем. бениҳоят хуб техникаи баланди худро нишон медиҳад. ба дохили ҷаримагоҳ ворид шуд. ирсоли тӯб аз сӯи ӯ лек ба футболбози ҳариф буд ин партофт. мубориза давом дорад ва дӯстони гиромӣ дар ҳамин лаҳза садои ҳуштаки довар Яҳё Алмулло ҳам баланд мешавад ки он аз анҷоми нимаи якуми рақобат мо шуморо дар ҷараён гузошта истодааст. Хуҷанд чӣ тавре гуфтем хело бартарии калон ҳам пайдо кард дар рафти бозии имрӯза. имкониятҳои беҳтарини голзанӣ дар ихтиёри футболбозони дастаи мо буд, аммо ин ҳама фурсатҳо ба гол табдил дода нашуданд ва нимаи аввал бо ҳамин бидуни гол ҷамъбаст шуда истодааст. дӯстони гиромӣ, акнун ба танаффус мебароем ва баъд аз чанд лаҳза боз ҳам бармегардем ба варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти кишварамон воқеъ дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ ва имкон пайдо мекунем ки нимаи дуюми рақобатро ҳам дар пахши мустақим якҷо бо шумо тамошо кунем. аз мо аз назди экранҳои телевизиони худ дӯстони гиромӣ дур нашавед.
бинандагони азизу арҷманд, мухлисон ва алоқамандони футбол, боз ҳам аз якояки шумо даъват ба амал меорем ки якҷо бо мо ҷараёни рақобати дастаҳои хуҷанди тоҷикистон ва дастаи марви туркманистонро тамошо кунед. ёдовар мешавам ки ин бозӣ марҳилаи интихобии ҷоми конференсияи футболи осиё дар мавсими 2023-24 аст ва ғолиби ин рақобат ба даври гурӯҳии мусобиқа роҳи худро ҳамвор хоҳад кард. дар оғози қисми дуюми бозӣ ҳамон тавре ки мо шумо шоҳид шуда истодаем, тағйирот дар ҳайати дастаи хуҷанд ба назар мерасад. аз майдон гирифта мешавад дифогари канорӣ Фахриддин Аҳтамов ки бо рақами 2 бозӣ мекард ва ба ҷои ӯ Парвиз Боқиев бо рақами 4 ба майдон мебарад ва Парвиз ҳам дар навбати худ дифогар ба ҳисоб меравад. инак мо интизори садои шутаки довари марказ Яҳё Алмулло ҳастем ки гуфтем имрӯз ӯ бо кӯмакдоварон аз Амирoti Муттаҳидаи Араб рафти рақобати имрӯзаро ҳакамӣ карда истоданд. нимаи дуюми бозиро акнун якҷо бо шумо мебинем. аз маркази майдон футболбозони дастаи хуҷанд тӯбро ба бозӣ дароварданд. он гурӯҳи мухлисоне ки натавонистанд қисми якуми бозиро тамошо кунанд, ман мухтасар мехостам бигӯям ки нимаи аввал бо бартарии футболбозони мо сипарӣ шуд. ҳадди ақал метавонем 5 имконияти хубро ёдовар шавем ва дар баробари ин боз 2 фурсати дигар, дар умум 7 имконияти хубро ҳамкасбони мо албатта ҳисоб карданд ки дар нимаи аввал фурсатҳо буд барои дастаи хуҷанд то ин ки ба дарвозаи ҳариф гол занад. аммо мутаассифона аз ҳамаи ин фурсатҳо ва имкониятҳое ки мо дар ихтиёр доштем дар нимаи аввал самаранок истифода бурда натавонистем. дӯстони гиромӣ, акнун мехостам дар оғози қисми дуюм дигар бора ҳаятҳоро ба шумо муаррифӣ кунам ва боз ҳам аз дастаи хуҷанд оғоз мекунем. дар хати дарвоза бозӣ мекунад рақами 27 Маҳдӣ Аминӣ, футболбозоне ки дар майдон ҳастанд. дифогарон Парвиз Боқиев чанд бештар аз ин ба ҷои Фахриддин Аҳтамов ба майдон баромад. Тони Бикатал, Фирдавс Абдусалимов ва ҳамчунин Ҷавоҳирбек Расулов. ниммувизадгарон Ҳоҷибой Зиёев, Эҳсон Бобоев, Азизбек Ҳаитов ва ҳамчунин Хушнудбек Бозоров. дар хати ҳамла Ҷаҳонгир Эргашев, каптени даста бо ҳамроҳии Деян Тумбас, легионери сербистонии дастаи хуҷанд қарор дорад. сармураббии даста Фаррух Марофиев аст. ҳайати дастаи марв бошад ба таври зайл. дар хати дарвоза қарор мегирад Мердан Сапаров, ӯ каптени даста аст. футболбозоне ки дар майдон ҳастанд Шаҳзад Аббашимов, Амбаёр Маҳмудов, Озод Ораз Муҳаммадов, Довлатгилдиев, Яхши Саҳед, Мақсад Атагариев, Камол Анна Муҳаммадиев, Муким Назиев. инҷо вазъият хатарнок аст дар назди дарвозаи мо ва умед ба футболбозони мо дар лаҳзаи охир муяссар шуда истодааст ки ин ҳолатро бартараф кунанд. хуб, Даянч Дурдиев, Мусо Нурназаров ва ҳамчунин Мурод Яхшиев дар ҳайати дастаи марв имрӯз аз дақиқаи аввал вориди майдон шуданд. дар ин тим ҳоло тағйирот нест. сармураббии даста Виталий Аликперов ба ҳисоб меравад. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи марвро мебинем. футболбози рақами 17 бо тӯб аст Мусо Нурназаров ба қафо пас дод. аз инҷо акнун дифогар Маҳмудов Амбаяр партофти тӯбро анҷом медиҳад ва ин вазъият бо ҳамин бартараф шуда истодааст. ҳолати қаблие ки бисёр имконияти хуб буд барои футболбозони дастаи марв, таваҷҷӯҳ кунед ба ин вазъият ва дар лаҳзаи охир ба Ҷавоҳирбек Расулов ба фикрам масъул буд ки ҳамон лаҳзаро бартараф кард, муяссар шуд то тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ берун намояд. умуман дар нимаи якум ба футболбозони дастаи марв бозигарони дастаи хуҷанд имконият надода буданд. аммо ин маънои онро надорад ки дастаи марв хатарнок нест. албатта ин бошгоҳро кам гирифтан лозим нест. бо чашми кам албатта ба онҳо назар андохтан низ зарур нест ва ин даста ҳатман дар лаҳзаҳои зарурӣ имкониятҳои худро пайдо мекунад. ва умуман дастаҳои Туркманистон албатта шояд дар баъзе аз қисматҳои бозӣ на чандон хуб худро нишон диҳанд, аммо дастаҳое ҳастанд ки то ба охири бозӣ рақобат мекунанд ва ин чизро мо дар мавсимҳои гузашта ҳангоми ҳунарнамоии бошгоҳҳои футболии кишвари Туркманистон дар баробари дастаҳои футболии кишвари худамон хело хуб дар хотир дорем. ҳам давроне ки истиқлол дар ҷоми конференсияи футболи осиё баромад мекард, ҳам дар баробари худи бошгоҳи хуҷанд ки чандин маротиба бо дастаҳои дигари футболии кишвари Туркманистон бозӣ кардааст. ҳамин гуна ҳолатҳоро мо дида будем.
фурсати бисёр хуб, ҷаҳонгир Эргашев бо туп, имконият барои ӯ, зарбаро мебинем ё на? На, инҷо партофт буд бештар, аммо ба ҳар ҳол ҳуҷум давом меёбад. Боз як имконияти дигар, фурсат ҳаст, зарба ҷониби дарвоза ва дар ниҳояти кор боз ҳам имконият аз даст рафта истодааст. Азизбек Аитов, футболбози ҷавон, ним муҳофизатгари дастаи Хуҷанд дар ин ҳолат каме саросема мешавад ва наметавонад ки зарбаи росте ҷониби дарвозаи ҳариф равон кунад. Хуҷанд имкониятҳои хуб дорад ва ростӣ бинандагони гиромӣ бояд ба қадри чунин фурсатҳо мо расем. Дар футбол албатта як ба истлоҳ зарбулмасали муҳимам ҳаст ки агар ту гол назанӣ ҳатман ба дарвозаи ту гол мезанад ва дар ин ҳолат тавре мебинед акнун вайрон шудани қоидаи бозӣ аз сӯи футболбози дастаи Хуҷанд боис бар он мешавад ки ба Тони Бикатал довар корти зард нишон диҳад. бори дигар метавонед бубинед Тони Бикатал албатта дар ин ҳолат каме нораво бозӣ кард дар баробари Довлат Гелдиев. дар нимаи якум бештар қоидавайронкуниҳо аз сӯи футболбозони дастаи Марв дида мешуд ва то се футболбози ин дастаро довар бо кортҳои зард ҷазо ҳам дод. дар солҳои охир дастаи Хуҷанд мунтазам дар рақобатҳои чемпионати дохилии кишварамон ва ҳамчунин ҷоми Тоҷикистон натиҷаҳои бисёр хуберо ба қайд мегирад. бар ивази ин онҳо ҳуқуқи иштирок дар мусобиқаҳои осиёиро ҳам пайдо карданд ва дар ҷоми конференсияи футболи Осиё ҳам агар мо ба иштироки дастаи Хуҷанд аҳамият диҳем, дар давоми солҳои охир пайваста онҳо яке аз иштирокчиёни фаъол ба ҳисоб мераванд. ва умуман Хуҷанд то ҳамин рақобат дар ҷоми конференсияи футболи Осиё 20 бозӣ гузаронидааст, 5 ғалаба, 5 мусовӣ ва 10 бохт дар ин рақобатҳо дар умум аз сӯи футболбозони дастаи Хуҷанд ба қайд гирифта шудааст. имкони идома додани ҳуҷум барои футболбозони дастаи Хуҷанд. ирсоли навбатии тӯбро мебинем. ва футболбозони дастаи Марв муяссар шуд ки ин ҳолатро бартараф кунанд. ва дар маркази майдон хеле хуб инҷо Азизбек Аитов ҳаракат мекунад. тӯбро ба ихтиёри ҳамдастаҳояш баргардонд ӯ, вале дар идома Деян Тумбас ҳуҷумро давом дода натавонист. ва мушкили асосии дастаи Хуҷанд ҳам маҳз ба хатти ҳуҷуми марказ рабт дорад, зеро Деян Тумбас фурсатҳои беҳтарини голзаниро дар нимаи аввал истифода бурда натавонист. вале агар мо ба феҳристи бозигарони эҳтиётии дастаи Хуҷанд назар андозем, инҷо довар маҷбур аст рафти бозиро манъ кунад, зеро ду футболбоз ба ёрии тиббӣ ниёз доштанд. Деян Тумбас ба ҳар ҳол аз ҷои худ боло шуд. таваҷҷӯҳ кунед бори дигар ба ҳолате ки бархурди Максад Атагариев ва Деян Тумбас буд. хуб, агар ба феҳристи бозигарони эҳтиётии дастаи Хуҷанд назар андозем, пас дӯстони гиромӣ месозад ёдовар шавам ки дар нақши ҳуҷумкунандаи марказӣ танҳо ягона нафаре ки метавонад Деян Тумбасро иваз кунад, ин Дилшод Бозоров аст. футболбозе ки дар гузашта дар ҳайати дастаи Хуҷанд хеле хуб ҳунарнамоиам карда буд, вале таи мавсимҳои охир шарафи дастаи Эсхатаро дифоъ мекард ва дигар бора тобистони имсол ба ҳайати дастаи Хуҷанд баргашт. аммо ҳоло бояд иқрор шавем ки андаке заифтар аз ҳамон сатҳи қаблии худ бозӣ карда истодааст Дилшод Бозоров ва аз ин рӯ шояд дар дақиқаҳои дар пеш истода мо бевосита иваз кардани Деян Тумбасро бо Дилшод Бозоров ҳам набинем. Деян Тумбас ки каме дертар ба ҳайати дастаи Хуҷанд пайваст. ногуфта намонад ки ин футболбоз ҳоло барои мутобиқшавиам албатта барояш каме вақт лозим аст. ҳуҷуми хатарноки футболбозони дастаи Марв ва бубинед ки дар ин ҳолат мо ба чӣ гуна хато роҳ дода истодаем.
بسیار اشتباه دغل و نابخشودنی در داخل جریمه‌گاه در دقیقه 54 بازی با فوتبالبازان دسته مرو میسر می شود که با زدن گل موفق شوند. آنها در نیمه دوم دو هجوم خطرناک تشکیل کردند و در هجوم دومشون با زدن گل موفق می شوند. مراد یخشیف با دروازه دسته خوجند و این ترتیب گل میزند. اما میدونید در همین حالت البته ابتدای هجوم را به اعتبار گرفتن لازم است که نقطه اولی سرشوی هجوم فوتبالبازان دسته مرو و بعدا حرکت های فوتبالبازان خط دفاعی دسته مسکو. توجه کنید اینجا شاید بسیاری فکر کردند که ضربه است، اما نه، این دیده و دانسته پاس دادن بود به سمت همدستش مراد یخشیف و به این ترتیب تونی بیکاتال سری وقت پیش راهی مراد یخشیف را گرفتن نمیتواند. دروازه‌بان هم از موقع خود که کمی پیشتر برآمد در این حالت عاجز ماند، ضربه را برگردانیده نتوانست و حساب شده میشود. هیچ کسی نیست. اکنون خوجند که بالاتر اشاره کردیم اگر رفت و این همه برتریه که دارد از حساب بازی به گل تبدیل شده نتواند، حتما حریف آنها را جزا میدهد. اکنون باید خوجند اندک خونسردتر باشد، اندک گویم بیشتر با قدری فرصت‌های داشته خود در جریمه‌گاه حریف برسد و فرصت‌های خوبی گلزنی را درست و با ثمر استفاده برد. رفتی بازی بر مقابل مرو برای ما و شما نشان داد که حتما امکانیت‌ها باز برای دسته خوجند به وجود می‌آیند. یعنی چندان خط دفاعی قوی ندارد مرو، علاوه بر این اگر اهمیت داده باشد بین خط‌ها یعنی خط نیم محافظه، خط دفاع خیلی خالیگی‌های کلان است. از همین موقعیت‌های فراخی که بین خط‌ها به وجود آمده است، خوجند اگر ثمرانات استفاده برد حتما با زدن گل جوابی موفق خواهد شد. جهانگیر گزارش بسیار خوبی و پاس میدهد، اما تو بعد دفاعگران رسیده باعث بران شد که بعدا این وضعیت برطرف شد. توپ در میدان باقی میماند. با همین لحظه ها از احتمال دور نیست که دوستان گرامی مخلصان شدید از خوجند با یک جهان حسرت آن لحظه ها آن امکانات های خوبی گلزنی که در قسم اول بود به خاطر میارند، مخصوصا ضربه که جهانگیر ارگاشف از وضعیت استانداردی زد و توپ به تیر دروازه رسیده بعدا از میدان بیرون شد. یا اینکه یک ضربه خطرناکی فردوس عبدالسلیموف از مسافه دور خاطرتون باشد، اون ضربه هم بسیار خطرناک بود. امکانیت‌هایی که دیانتون بس داشت و به همه اونها همین لحظه از پیش نظر میگذارم، اما با افسوس ندامت بودن دیگر ما نمیتوانیم آن امکانیت‌ها را به گل تبدیل کنیم. باید خوجند تلاش را دوام دهد و لحظه به لحظه امکانیت‌های نوبتی گلزنی را به وجود آورد. بیرون شدن فایده بازی بر مقابل خوشنودبک بزرگ. یک بار دیگر میتوانید ببینید در مبارزه که بود خوشنودبک بزرگ در برابر فوتبالبازی رقم 17 حریف موسی نورنظرف پیروز شد، از او گذشت و بعدا ما و شما دیدیم که چگونه فایده بازی از سوی موسی نورنظرف ویران شد. نورنظرف همان فوتبالبازی است که در رقابت گذشته دسته مرو بر مقابل دسته فوتبالی کشوری قرقیزستان توانسته بود با زدن گلی غلبه آور میسر شود و دروازه دسته اولوی اوش. پرتافت نوبتی توپ و در این حالت همانطوری که میبینیم دروازه‌بان خیلی خوب از موقعش پیش میبراید و مردان سپارف این حالت رو برطرف میکند. امکانیت نوبتی و باز هم خولگی زیاد از سوی فوتبالبازان ما در خط دفاع گذاشته می شود. ببینید بازیگران دسته مرو چگونه امکانیت پیدا کرده ایستادند.
хело ҳам ҷафс ва наздик дар ҳамин гуна ҳолатҳо бо ҳамлагарони ҳариф бозӣ кардан лозим аст. ба ҳар ҳол ин маротиб бозигарони хуҷанд мавҷи якуми ҳуҷумро бартараф карданд, вале дар ин байн бубинед дарҳол мавҷи дуюми ҳуҷуми футболбозони дастаи Марв ба назар расида истодааст. умуман дастаи Марв дар қисми дуюм бояд бигӯям ки дар 15 дақиқаи нимаи дуюм ба фарқ аз он 45 дақиқае ки дар қисми аввал буд, дар хатти ҳуҷум фаъолтар аст. се имконият дошт дар нимаи дуюм дар 15 дақиқа ва дар тамоми қисми аввал барои онҳо ягон фурсати хатарнок ба вуҷуд наомад. туп дар ихтиёри футболбозони дастаи Марв аст. инҷо бояд акнун дарвозабон ва дифоъгарон хело хуб бозӣ кунанд, вале ҳамин тавр ҳам мешавад. ҷавоҳирбек Расулов ин ҳолатро бартараф кард. ҳоҷибой Зиёев пайвастшавиҳои ӯ дар қисми якум хело муфид буданд. ҳоло дар нимаи дуюм мо чунин ҳаракатҳоро намебинем. довар ба назди худ даъват карда истодааст капитани дастаи хуҷандро. ҷаҳонгир Эргашев дар охир андаке фикр дорам ҳаракати зиёдатӣ дошт ва довар маҳз ҳамин чизро ба эътибор гирифта ором карда истодааст. ӯро албатта ҷаҳонгир бояд дарк кунад ки дар ҳамин гуна лаҳзаҳо худро идора кардан лозим, зеро баъзан вақт дар ҳамин гуна дақиқаҳои бисёр ҳассос ва муҳими бозӣ футболбозон торҳои асаби худро идора карда наметавонанд. дар натиҷа ин метавонад барои даста боз мушкилиҳои иловагӣ ба вуҷуд орад. будани ҷаҳонгир бар ин футболбозӣ бо таҷриба дар маркази майдон ҳамчунин дар хатти ҳамла барои мо бисёр муҳим аст. хело хуб, Азизбек Ҳаитов зуд партофти туп аз сӯи ӯ ба капитан ҷаҳонгир Эргашев бо туп. ӯ дар ҳамин гуна ҳолатҳо бениҳоят хуб ҳаракат карда метавонад ва бо истифода аз дриблинги худ чандин маротиба аз футболбозони дастаи ҳариф ҳам гузашта буд. идомаи ҳуҷумро мебинем. на, Азизбек Ҳаитов агар дар ҳолати қаблии худ боз ташаббусро ба даст мегирифт беҳтар мешуд. ва мухлисон ҳам каме норозигӣ карда истоданд аз пасҳои охирини хатое ки футболбозони дастаи хуҷанд ба якдигар иҷро мекунанд. дар курсии бозигарони эҳтиётии дастаи хуҷанд барои бозии имрӯза дарвозабон Дилшод Дадабоев, футболбозони дигар аз ҷумла ним муҳофизатгарон Боҳирҷон Сангинбоев, Парвизҷон Алиев, Азизбек Далиев, Муиб Саидов, ҳамлагарон Дилшод Бозоров ва Ҷумабой Каримов номнавис шуданд. аз байни бозигарони эҳтиётии даста аллакай як нафар чӣ тавре гуфтем ба майдон баромад. ҳуҷуми навбатии хатарноки футболбозони дастаи Марв ҳоло ташкил карда мешавад ва Тони Бикатал пеши роҳи ин зарбаро гирифта тавонист. Довлат Гилдиев зарбаро иҷро карда буд. хуб, дар баробари оне ки номунасаби футболбозони ҳайати эҳтиётии дастаи хуҷандро гуфтам, бояд бигӯям ки дар курсии бозигарони эҳтиётии дастаи Марв ҳам бозигарони эҳтиётӣ сабт шуданд ва он ҷо теъдоди футболбозон нисбатан зиёдтар аст. хуҷанд ба ҳамлаи навбатии худ мегузарад. партофти Азизбек Ҳаитов аз сӯи дифоъгарони дастаи Марв бартараф карда шуд. эҳсон Бобоев боз як ирсоли дигар тавассути канори рост. инҷо имконият барои Фирдавс Абдусалимов, паси ӯ ба канори чап. Хушмудбек Бозоров ирсоли тӯб аз сӯи ӯ ва дар ин ҳолат акнун бубинед дарвозабон тӯбро аз майдон берун мекунад. барои Мерден Сапаров ҳам мушкил буд. бори дигар таваҷҷӯҳ кунед ба ҳамин ҳолат. Ҳоҷибой Зиёев зарба зад ва Мерден Сапаров тавонист ки баъдан тӯбро аз майдон берун кунад. қувваҳои асосии зарбазании дастаи хуҷанд дар қабати дуюм ҳоло дар дохили ҷаримагоҳи ҳариф ҷамъ омаданд. ирсоли тӯбро мебинем.
بسیار امکاناتی خوب و بهترین شانس بود در این حالت، اما چطور میبینیم این دفعه هم از فرصتی داشتهشان فوتبالیستان دسته خوجند درست و ثمرانok استفاده نمیبرند. تونی بیکاتال ضربه زد ولی کمی بلند بود این ضربه. با این روش البته با بعضی از مشکلی های دیگر هم ایلوواتن دوچار آمدنمون ممکن است. زیرا چطور دیدید در یک حالتی نه چندان مشکل خوشنودبек بозоров نتوانست که از کنار حمله رو دوام دهد و توپ به او رسیده از میدان بیرون برآمد. بعد از چند لحظه تغییرات رو در هیئت دسته خوجند باید ببینیم. از کرسی بازیگران احتیاطی دسته برای برآمدن به میدان تیاری داشته است دلشاد بозоров. دلشاد بозоров تحت رقم 10 بازی میکند و او اکنون به جای عزیزبек حییتов به میدان میبرد. در این برابر دوستان گرامی حالا تغییرات رو در هیئت دسته مرو هم صورت میگیرند. از جمله از کرسی بازیگران احتیاطی ایگور سکов با رقم 13 حمله‌گر به میدان میبرد و او با جای мурод яхшиев بازی رو دوام باید دهد. خب باز یک فوتبالباز دیگر هم عوض شده ایستاده است. اینجا اکنون با رقم 77 گوچنазаров تویلی وارد میدان شد. او با جای بازیگری دیگر озод оразмуҳаммадов به میدان میبرد. یعنی در عموم озод оразмуҳаммадов رقم 6 و همچنین رقم 90 мурод яхшиев از میدان گرفته شد. با جای آنها ایگور سکов رقم 13 و رقم 77 تویلی گوچنазаров به میدان برآمدند. دو تغییرات تو همین لحظه در هیئت دسته خوجند و دو تغییرات در هیئت دسته مرو عملی شد. دسته ها باز میتوانند 3 نفر دیگر رو عوض کنند. و باز هم باید اعتراف کنیم که از حسابی انتخابی کادرها برای سرمربی دسته مرو ویتالی الیکپرов خب امکانیت زیادتر است. تونباس نه اینجا چطور میبینید در مبارزه با فوتبالباز حریف او ناکام میشود و موسی نورنظرов از او توپ را میگیرد. موسم گذشته دسته خوجند در رقابت‌های جام کنفرانسی فوتبال آسیا اگر خاطرتان باشد بینندگان گرامی اشتراک بسیار خوب داشت و در یک گروه با دسته‌های کوپدوغی ترکمنستان و دوردوی قرقیزستان بازی کرد و از گروه خود توانست با کسب 4 امتیاز با مرحله بعدی برآید و این بار اول بود که دسته خوجند هنگام اشتراک خود در مسابقه جام کنفرانسی فوتبال آسیا از گروه با مرحله بعدی صعود کرده توانست. اما در دور بعدی آنها از دسته سوغدیان جیزخ از کشور ازبکستان مغلوب شدند. حالتی که فردوس عبدالسلیمов با حریف برخورد و اونجا داور همچنین اشاره کرده است که این قاعده ویرانکنی با کارت زرد مجازات می شود. به این ترتیب با فردوس عبدالسلیمov هم کارت زرد
нишон дода шуд. хуҷанд дар даври гурӯҳӣ соли гузашта дар баробари дастаи копедоғи туркманистон зафар ёфта буд. ин рақобатҳо дар кишвари қирғизистон сурат гирифта буданд дар варзишгоҳи ба номи долен умурзоқов. далер ёдгоров 2 гол зад ва ҳамчунин тоҳир малодӯстов 1 голи дигар ва бо ҳамин дастаи хуҷанд 3-1 копедоғро шикаст дод ва бозии охир бо дордой бидуни гол 0-0 ҷанбаст шуд. хуҷанд бо 4 имтиёз дар гурӯҳи худ ҷои якумро ба даст овард. мубориза идома меёбад, ҳарчанд як футболбози дастаи Марв ҳоло ба кӯмаки тиббӣ ниёз дорад, вале чун бевосита дар рафти ҳуҷуми худ футболбозони дастаи Марв рафти бозиро манъ накарданд, акнун хуҷанд ҳам боз истоданӣ набуд, вале довар баъд аз он ки тӯб ба ихтиёри бозигари дастаи Марв гузашт, хоҳиш мекунад ки андаке рафти бозӣ манъ карда шавад, ба он хотире ки дар мубориза бо Тони Бикатал чӣ тавре мебинед Довлат Гилдиев осеб гирифтааст. дар соли 2021 хуҷанд дар рақобатҳои даври гурӯҳии ҷоми конференсияи футболи Осиё ноком шуда буд. ва ман бояд бигӯям ки таи солҳои охир вақте бошгоҳи футболии кишвари Узбекистон ҳам дар ҷоми конференсияи футболи Осиё аз нав иштироки худро ба роҳ монданд, барои дастаҳои дигари минтақаи Осиёи марказӣ хело ҳам мушкил буд рақобат кардан бар муқобили дастаҳои футболии Узбекистон. чӣ тавре медонем аз нигоҳи футболӣ албатта ин кишвар дар Осиёи миёна андаке пештар аст. ва насаф дар баробари дастаи хуҷанд Олтиносир ва ҳамчунин Олой дар гурӯҳи F пирӯз шуда буд. баъдан дар финали минтақавии Осиёи марказӣ онҳо дастаи аҳали Туркманистонро ки дар гурӯҳи И ғолиб шуда буд шикаст доданд. чӣ тавре мебинед дар 2 соли қаблӣ тартиби баргузории рақобатҳо дар ҷоми конференсияи футболи Осиё ба таври дигар буд, яъне бевосита дар минтақаи Осиёи марказӣ дастаҳо ба 2 гурӯҳ тақсим шуда бо ҳам мубориза мебурданд ва баъдан финали минтақавӣ дар байни дастаҳои иштирокчӣ аз минтақаи Осиёи марказӣ баргузор карда мешуд ва баъдан ғолиби финали минтақавии Осиёи марказӣ бевосита ба даври нимниҳоии ҷоми конференсияи футболи Осиё мебурданд. имсол акнун тартиб каме дигар шудааст ва дар минтақаи Осиёи марказӣ танҳо дар як гурӯҳ дастаҳо иштирок мекунанд. 3 даста маълум аст ва як дастаи дигар дар рақобати имрӯза байни хуҷанд ва Марв бояд муайян шавад. хуб, ин ҳолатҳое ки мо шумо дида истодаем яқинан маълум аст ки ҳамчун вақтро кашол додан қабул карда мешавад аз сӯи мухлисон ва онҳо ҳақ ҳам доранд ки ҳамин гуна фикр дошта бошанд дар бораи амалкардҳои футболбозони дастаи Марви Туркманистон. бори дигар метавонед бубинед вақте Эҳсон Бобоев партофти тӯбро анҷом дод, баъдан бубинед бозигари дастаи Марв ишора кард ки каме осеб гирифтааст ва илова бар ин ӯ бо дастонаш ҳамон лаҳзаҳо ба соли мураббиёни даста мехост нишон диҳад ки ӯро иваз намоянд ва воқеан ҳам ҳамин таврам ҳаст. дӯстони гиромӣ, бозиро давом дода наметавонад ним муҳофизатгар Довлат Гилдиев Яхши Саҳед ва ба ҷои ӯ нафари дигаре ҳоло аз байни бозигарони эҳтиётии даста бояд ба майдон барояд.
خب این لحظه دوستان گرامی باز هم یک گوره دو نفر در حیاتی دسته مرو عوض میشوند. даянч дурдиевро ҳам аз майдон мегирад мураббӣ ва ба ҷои ӯ бо рақами 19 ба майдон сапаров амангелдӣ баромада истодааст. футболбози дигаре ки вориди майдон шуд омадов шӯҳрат аст. ӯ ба ҷои довлатгелдиев акнун бозиро давом медиҳад. довлатгелдиев чӣ тавре ман болотар ишора кардам чанд дақиқа пештар аз ин осеб гирифта буд. имконияти беҳтарин боз ҳам барои футболбозони дастаи хуҷанд. бубинед аз вазъиятҳои стандартӣ мо фурсати зарбазанӣ пайдо мекунем, аммо зарбаҳои мо на он қадар рост ҷониби дарвоза мераванд. парвиз боқиев ин дафъа зарба зад. дифогаре ки дар оғози қисми дуюм ба ҷои фахриддин аҳтамов ба майдон баромада буд ва боз ҳам зарбаи навбатӣ каме баланд меравад. ҳоло довари марказ аз футболбозони ҳар даста бори дигар хоҳиш карда истодааст ки онҳо метавонанд аз 1 дақиқа вақте ки барои обнӯшӣ ҷудо шудааст истифода баранд. ва чун сухан дар бораи солҳои қаблии иштироки дастаи хуҷанд дар ҷоми конференсияи футболи осиё меравад, дӯстони гиромӣ, ман мехостам бозам як саҳифаи дигари дурахшони ин тимро ба хотир орам. дар мавсими соли 2020 ҳамон мавсиме ки дар марҳилаи интихобии ибтидо дар баробари нефтчӣ 1-0 мағлуб шуд дастаи хуҷанд ва баъдан дар бозии ҷавобии рӯзи 26 феврал дар варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе онҳо тавонистанд 3-0 нефтчии қирғизистонро шикаст диҳанд ва ҳар се голро Дилшод Бозоров зада буд ки имрӯз дар рафти рақобат аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ба майдон баромад. ва Дилшод Бозоров боз ҳам фикр дорам умедро барои мухлисони дастаи хуҷанд бедор нигоҳ медорад барои агӯем наҷоти ин бозӣ. ва рафти ҳамон рақобатро агар ба хотир орем, чун дар бозии якум аз нефтчӣ 1-0 хуҷанд мағлуб шуда буд, дар дақиқаи 34 Бозоров ҳисобро баробар кард ва баъдан дар экстра таймҳо ӯ ба задани 2 голи дигар муваффақ шуд, аз ҷумла дар дақиқаи 107 ва 117. аз назди дарвоза Мерден Сапаров тӯбро ба бозӣ дароварда истодааст. мубориза дар маркази майдон идома меёбад. футболбозони дастаи хуҷанд тӯбро ба даст оварданд. эҳсон Бобоев яке аз ботаҷрибатарин футболбози дастаи хуҷанд дар маркази майдон ва ҳамчунин нафаре ки таҷрибаи зиёди иштирок дар ҷоми конференсияи футболи осиёро дорад. аз Игор Секов тӯбро гирифтанд футболбозони хуҷанд ва маълум мешавад ки баъдан бозигари дастаи Марв қоидаи бозиро вайрон кардааст. Тони Бикатал ҳоло зудтар мехост албатта ҳуҷуми ҳамдастояшро оғоз бахшад. ҳамон тавре ки мебинем инҷо талошҳои навбатии футболбозони дастаи хуҷанд натиҷа надода истодааст. умуман тӯли чанд дақиқаи охир ҳуҷуми хатарноки хотирмонеро ҳам мо бо иштироки футболбозони дастаи хуҷанд надидем. аз он ҳама фаъолие ки дар нимаи якум буд баъд аз дақиқаи 60 дигар нишоне боқӣ намондааст. имконияти навбатӣ фурсат ҳаст, зарбаро мебинем ё не, зарба ва гол, ҳисоб баробар мешавад 1-1 ва аҳсан бояд гӯем ба футболбозони дастаи хуҷанд ки тавонистанд ҳисобро баробар кунанд ва ин корро нафаре анҷом медиҳад ки дар оғози қисми дуюм ба майдон баромада буд. Парвиз Боқиев дар дақиқаи 79 бозӣ ҳисобро 1-1 карда истодааст бар ивази як зарбаи маҳкаму қавие ки аз канори рост иҷро кард.
хело азоб кашиданд то задани голи ҷавоби футболбозони дастаи Хуҷанд, аммо билохира ба мақсади худ расиданд ва ҳисобро 1-1 карданд онҳо. шодию хурсандии мухлисони дастаи Хуҷандро мебинем ки имрӯз бо ҳамроҳии худ албатта яке аз рамзҳои асосии давлатдории миллиамон парчами миллиро оварданд. бор дигар таваҷҷӯҳ кунед ба ин ҳолат. Деян Тумбас зарба зада натавонист, зеро пеширои ӯро дифогар гирифт ва баъдан тӯб аз пӯи футболбози туркман ба назди Парвиз Боқиев омадааст, аз назди бозигаре ки бо рақами 9 бозӣ мекунад, Мақсад Атагариев. ва ин ҷо аз имконияте ки ба вуҷуд омад, Парвиз Боқиев бисёрам хуб истифода бурд. ҳисоб баробар шуд дӯстони гиромӣ, вале то анҷоми вақти асосӣ наздики 10 дақиқаи дигар фурсат ҳаст ва агар боз ба эътибор бигирем дақиқаҳои иловагиро шояд ҳудуди 15 дақиқа вақт дар ихтиёри ҳар ду даста бошад, то ин ки дар вақти асосӣ, яъне дар замони асосии баргузории рақобати имрӯза ғолибро муайян кунад. Хуҷанд ҳатман боз талош мекунад то ин ки баъд аз задани голи якум зудтар ба задани голи дуюм ҳам даст ёбад. Умуман ҷараёни бозии имрӯза аз сӯи дастаи Марв бори дигар собит карда истодааст ки ҳарифи имрӯзаи дастаи Хуҷанд чандон дастаи пурқувват нест. дӯстони гиромӣ, муқобили ин даста агар Хуҷанд имкониятҳояшро хеле хуб истифода мебурд, дар ҳамон нимаи аввал бартарии назарраси тӯбҳоро ба вуҷуд овардан мумкин буд. аммо чӣ илоҷ, мутаассифона мо аз имкониятҳои доштаамон дар қисми якум истифода набурдем. албатта инҷо чанд омил аст. ҳайати дастаи Хуҷанд хело тағйир ёфт. тобистони имсол шояд байни бозигарони наве ки ба ин даста омаданд он қадар ҳамоҳангӣ нест. инчунин Деян Тумбас ҳамлагари нави даста чандон хуб аз фурсатҳояш истифода набурд. ва илова бар ин албатта сармураббии дастаи Хуҷанд ки ҷавон нисбатан камтаҷриба шояд дар ҳамин гуна лаҳзаҳо як каме он суханҳоеро ба забон оварда натавонист ки боз ҳам боиси фишори бештари футболбозони дастаи Хуҷанд ва як каме хунсардона амал кардани онҳо дар назди ҷаримагоҳи ҳариф шавад. аммо ба ҳар ҳол мо тавонистем ҳисобро баробар кунем. акнун аз ин ба баъд бояд дастаи Хуҷанд боз ҳам ташаббусро аз даст надиҳад, вале ҳарифро ҳам дасти кам гирифтанамон лозим нест. ман болотар гуфта будам, дастаҳои Туркманистон ба он тоифаи дастаҳои дохилӣ мешаванд ки то ба охир мубориза мебаранд. ҷаҳонгир Эргашев бо истифода аз дриблингҳои бисёрам хатарноки худ метавонад вазъиятҳои хатарнокро ба вуҷуд орад. имконияти беҳтарин зарба ва ба куҷо зарба мезанад дар ин ҳолат Хушнудбек Бозоров. шонси беҳтарин, дифогарони ҳариф хато мекунанд, рӯ ба рӯи ӯ ғайр аз дарвозабон касе нест. ва бубинед дар ин ҳолат чӣ гуна ба иштибоҳ роҳ медиҳад. ҳатто зарбаи ростро надидем аз ҷониби Хушнудбек Бозоров. воқеан ҳам ҳангоми интихоби легионерҳо ман фикр дорам ин сухан ба ҳамаи бошгоҳои футболии мо дахл дорад. бояд ҳатман легионерҳои мо ба дастаҳоямон ҷалб кунем ки хело маҳорат ва ҳунари футболбозиашон фарқкунанда бошад аз футболбозони маҳаллӣ. мутаассифона баъзе аз легионерҳои мо на он қадар гӯем дар сатҳи баланд бозӣ карда метавонанд. корти зард ба футболбози дастаи Хуҷанд. дифогар Ҷавоҳирбек Расулов ба ин тартиб ҳоло бо баргаи зард аз сӯи довар Яҳё Алмулло ҷазо дода мешавад. боз ба ихтиёри футболбозони дастаи Марв гузашт. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи мазкурро мебинем. партофт ба канори рост, Игор Секов,
мубориза идома дорад ва бубинед дар танҳои Игорсеков чӣ гуна мубориза бурда истодааст то ин ки ҳуҷумро давом диҳад. вале довари камур ишора мекунад ки хато аз сӯи ӯ буд ва қоидаи бозиро маҳз Игорсеков вайрон кардааст. бори дигар биёед ба ин ҳолат таваҷҷӯҳ кунем. дӯстони гиромӣ, ман ёдовар мешавам ки дастаи Марв ҳарчанд дар солҳои охир дар чемпионати кишвари Туркманистон натиҷаҳои баланд надорад, аммо байни ҳамаи дастаҳое ки дар лигаи олии футболии кишвари Туркманистон баромад мекунанд, аз ҳама дастаи бо таҷриба маҳз Марв аст. имконияти навбатӣ барои футболбозони мо, фурсати бениҳоят хуб, зарбаро мебинем ва дарвозабон ин дафъа акнун дастаи Марвро наҷот дода истодааст. ба фарқ аз ҳамдастаҳояш Ҷаҳонгир Эргашев зарбаи рост зад, вале дарвозабони ҳариф Мердан Сапаров тавонист ки ин зарбаро баргардонад. хело хуб ҳаракат кард дар дохили ҷаримагоҳ Ҷаҳонгир Эргашев ва ҳамон тавре ки худи шумо ҳам аҳамият додед. дӯстони гиромӣ, ӯ ду дифоъгари ҳарифро аз садди роҳ бардошт ва баъдан зарба зад, аммо дарвозабон дар охир садди роҳи ӯ шуд. ҳуҷуми ҷавобии футболбозони дастаи Марв ва ин ҳолатро бартараф мекунад дифоъгари дастаи Хуҷанд Фирдавс Абдусалимов. камолана муҳаммадиев партофти ту ба сӯи ӯ, аммо дарвозабон сари вақт аз мавқеи худ берун шуд, лек ба ҳамдастааш андаке осеб расон. дар ин ҳолат Маҳди Аминӣ ва ҳоло шояд кӯмаки тиббӣ ҳам лозим бошад ба Парвиз Боқиев, дифоъгари дастаи Хуҷанд ки дар ҳамон лаҳза осеб гирифт. хуб, ин гуна ҳолатҳо албатта гоҳ-ногоҳ дар футбол ҳам дида мешаванд ва вақтҳои охир аслан ҳамин гуна ҳолат бевосита бо дарвозабони дастаи мунтахаби Эрон ба назар расид, аз ҷумла дар рафти ҷоми ҷаҳонии Қатар 2022 хотиратон бошад дар набард бар муқобили Англия чӣ гуна ҳолат ба вуҷуд омада буд ва дар мусобиқаи ҷоми Кафа ки имсол бори аввал сурат гирифт дар финал бар муқобили Ӯзбекистон. онҷо ҳам штавре мо дидем дарвозабони асосии дастаи мунтахаби Эрон ҳангоми хуруҷ аз мавқеи худ ба дифоъгарии дастааш осеби бисёр ҷиддӣ расонид. каме шояд ҳамдигар фаҳми инҷо дар байни бозигарони дастаи Хуҷанд дида намешавад ва умуман бояд бигӯям ки дарвозабон Маҳди Аминӣ ҳам ба тозагӣ ба ҳайати дастаи Хуҷанд пайваст шуд. умедвор мешавем ки Парвиз Боқиев боз ҳам ба майдон бармегардад ва бозиро давом медиҳад. ман бояд бигӯям ки аз лаҳзае ки ба майдон баромад ӯ хело ҳаракатҳояш дар майдон қобили ситоиш буд ва аслан маҳз ӯ буд ки голи ҷавобиро ҳам ба дарвозаи дастаи Марв ба ҳадаф расонд. хуб, Бозоров ишора мекунад ки футболбоз бояд иваз карда шавад, аммо каме бадтар маълум мешавад ки Парвиз Боқиев бозиро давом дода наметавонад. дӯстони гиромӣ, ва ба ҷои ӯ аз курсии бозигарони эҳтиётӣ нафари дигар бояд ба майдон барояд. Абдусалимов дар ин ҳолат тӯбро ба ҳамдастҳояш равон карда натавонист. андаке дер карда истоданд дар иваз кардани футболбоз ва Хуҷанд боз ҳам муборизаро давом медиҳад. боз як ирсоли дигар ва дар ин ҳолат дарвозабон Мердан Сапаров
тӯбро ба дасти худ гирифт. баъд аз чанд лаҳза бо рақами 9 аз курсии бозигарони эҳтиётӣ Боҳирҷон Сангинбоев бояд ба майдон баргард. ба ивази гӯем чунин футболбоз ва бо ҳамин тартиб дӯстони гиромӣ аслан як талаффот ҳам ҳаст барои дастаи Хуҷанд. бо бубинед чӣ гуна вазъияти хатарнок инҷо ба вуҷуд омада истодааст. хуб дарвозабон аз ҳамдастиҳои худ норозӣ аст ва эътирози ӯ ҳам ҷо дорад. мегӯяд чӣ гуна шумо ба осонӣ иҷозат медиҳед ба футболбози дастаи ҳариф ки аз шумо бигзарад то ба дохили ҷаримагоҳ ояд ва баъдан зарба занад. Боҳирҷон Сангинбоев дӯстони гиромӣ акнун рақобатро дар ҳайати дастаи Хуҷанд давом медиҳад. бори дигар бубинед аз ҳоҷибой Зиёев ба осонӣ гузашт. дар ин ҳолат бозигари рақами 10 ҳариф Камол Анамуҳаммадиев Боҳирҷон Сангинбоев бевосита дӯстони гиромӣ ним муҳофизатгар аст, вале фикр дорам бо дар назардошти он мушкилие ки акнун барои дастаи Хуҷанд пеш омад, ҳатман метавонад дар нақши дифогари канорӣ бозии бисёр хуби худро нишон диҳад. хуб 7 дақиқа вақт илова мешавад ба қисми дуюми бозӣ. ба ин албатта асосҳо буданд ва боз як ҳолати дигаре ки рафти бозиро довар маҷбур аст манъ кунад ва корти зард нишон диҳад ба футболбози дастаи Марв. ба Игор Секов ба ин тартиб корти зард нишон дода мешавад. бори дигар метавонед ин ҳолатро бубинед. дастаи Марв аз яке аз қадимтарин шаҳрҳои Осиёи марказӣ, аз шаҳри Марви Бостонӣ ки ин шабрӯз дар қаламрави кишвари Туркманистон аст намояндагӣ мекунад. бошгоҳи футболии ин шаҳр аз солҳои 60-уми асри гузашта фаъолият дорад. ибтидо бо номи дастаи Локомотиви Марв, баъдан бо номи дастаи Мурғоби Марв, сипас бо номи дастаи Қароқуруми Марв ва соли 1990 ин тараф бо номи дастаи Марв фаъолият дорад ва дар лигаи олии футболии кишвари Туркманистон ҳам чӣ тавре гуфтем 29 мавсим бозӣ кардааст ки ин аз ҳама натиҷаи баландтарин аст, яъне тақрибан бетанаффус дар лигаи олӣ дар назар дорам дар лигаи олии Туркманистон ин бошгоҳ ҳунарнамоӣ мекунад. шаҳри Марв аз бузургтарин шаҳрҳои Хуросони бузург аст дар баробари Нишопур, дар баробари Ҳирот ва албатта дар баробари Балх ва аз марказҳои муҳимтарин ҳам барои гузаштагони мо ба ҳисоб мерафт. ва агар бевосита ба этимологияи пайдоиши номи ин шаҳр таваҷҷӯҳ кунем, дар осори қадимаи ориёӣ дар авасто ҳам албатта номи ин шаҳр зикр шудааст. махсусан дар даврони Осиёи Миёна, дар даврони давлатдории Сомониён хело рушду ривоҷ ёфта буд шаҳри мазкур. он дар поёноби дарёи Мурғоб қарор дорад ва дар сари роҳи тиҷоратии ғарбу шарқ ҷо гирифта буд. акнун ҳамон тавре ки ҳамао шумо маълум аст, бошгоҳи футболии Марви Туркманистон бори дуюм дар тарихи худ дар мусобиқаи ҷоми конференсияи футболи Осиё иштирок карда истодааст. таҷрибаи аввал барои онҳо соли 2006 буд, яъне 17 сол пеш аз ин, ва таҷрибаи аввал бисёр нобарор ҷанбаст шуд. аммо бо гузашти солҳо инак дастаи Марв ки мавсими гузашта ҷои сеюмро дар чемпионати кишвараш ишғол кард, ҳуқуқ пайдо намуд то дар ҷоми конференсияи футболи Осиё футболи Туркманистонро намояндагӣ кунад. ҳамин ҳоло мубориза бар муқобили дастаи Хуҷанд идома дорад ва ҳисоб 1-1 аст. имконияти навбатӣ барои дастаи Хуҷанд, фурсати беҳтарин, аммо дер мекунад дар зарбазанӣ ва ё ин ки қабули қарори ниҳоӣ Ҷаҳонгир Эргашев. ба ҳар ҳол баъдан ӯ боз тӯбро ба худ баргардонд, аммо акнун аз ин мавқеъ идома додани ҳуҷум андаке мушкил аст ва тӯб аз пои Ҷаҳонгир бо ҳамин аз майдон берун шуда истодааст. бениҳоят имконияти хуб буд барои Ҷаҳонгир дар ҳамон лаҳза,
вале андаке таъхир, андаке гӯем торо ба қиб партофтан аз сӯи ӯ боис бар он шуд ки чунин шонс аз даст равад. ва тибқи муқаррарот дӯстони гиромӣ, дар сурати дар вақти асосӣ муайян нашудани ғолиб кор то ба экстра таймҳо кашида мешавад, яъне ду қисми иборат аз 15 дақиқаи мову шуморо интизор хоҳад буд. агар дар ин сурат ҳам ғолибро муайян накунем, силсила зарбаҳои пеналти таъин мешавад. тибқи муқаррароти фифа албатта ҳамин гуна аст. инҷо вайрон шудани қоидаи бозиро довар ба эътибор гирифта истодааст ва эътирози футболбозони дастаи Марвро аслан довар қабул ҳам надорад ва дуруст ҳам мекунад, зеро иштибоҳ буд дар ҳамин ҳолат аз сӯи Шуҳрат Олмадов. дар нимаи якум як зарбаи хатарнокро бо аз вазъияти стандартӣ бо иштироки футболбозони дастаи Хуҷанд дар хотир дорем ки чӣ гуна бевосита зарбаи задаи Ҷаҳонгир Эргашев ба тири дарвоза расида баъдан аз майдон берун шуда буд. аммо ин дафъа акнун барои иҷрои зарба Фирдавс Абдусалимов тасмим мегирад ва хоҳем дид ки аз ин вазъияти стандартӣ ӯ чӣ гуна истифода мебарад. зарбаи ӯро мебинем, бисёр зарбаи хатарнок ҳам аст, вале илова бар ин офсайд ҳам будааст. дӯстони гиромӣ, ҳам аз ҳамин ҳолатро ҳоло довари канорӣ барои мо шумо ишора мекунад. таваҷҷӯҳ кунед, андаке офсайд албатта дар ин ҳолат ва Хушнудбек Бозоров дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. бо туп футболбозони дастаи Хуҷанд ҳастанд. Тумбас пасиву ба канори чап. Хушнудбек Бозоров идомаи ҳаракатҳои ӯро акнун дида наметавонем, зеро маҷбур шуд ба қафо пас диҳад. тавони мавқеъҳоро футболбозони дастаи Марв маҳкам карданд. имкони ташкили ҳуҷуми сарай барои футболбозони дастаи Хуҷанд гузошта нашуд. талоши навбатии онҳоро мебинем. хело хуб, топ дар ихтиёри футболбозони дастаи Хуҷанд боқӣ мемонад. яке аз охирин ҳамлаҳо бо иштироки футболбозони дастаи Хуҷанд. вале Ҷаҳонгир Эргашев тӯбро аз даст дода истодааст. Ҷаҳонгир ҳам хело хаста шудааст. инро мо аз ҳаракатҳои ӯ пай мебарем. акси ҳуҷуми футболбозони дастаи Марвро инҷо диданамон мумкин буд. ва довар дар ҳамин лаҳзаҳо дӯстони гиромӣ ҳатто чанд сония боқӣ мондан то анҷоми дақиқаи ҳафтуми илова карда садои хуштаки худро баланд карда аз анҷоми вақти асосӣ дар рафти набарди имрӯза мо шуморо хабардор карда истодааст. бо ҳамин дар 90 дақиқа дӯстони гиромӣ мо ғолибро муайян карда натавонистем ва чӣ тавре ман болотар ишора кардам, акнун мо шуморо дар пеш экстра таймҳо интизоранд. нимаи дуюм боис бар он шуд ки дастаҳо якдафъаи ба дарвозаи ҳамдигар гол зананд. аз ҷумла Мурод Яхшиев дар дақиқаи 54-ум голи футболбозони дастаи Марви Туркманистонро ба ҳадаф расонд ва баъдан аз ҳайати дастаи мо Парвиз Боқиев ба баробар кардани ҳисоб дар дақиқаи 78-ум ноил шуд. аммо мо дигар голҳоро надидем. голиб ба ин тартиб муайян нашудааст. бори дигар ҳоло лаҳзаҳое ки гол зада шуд барои мо шумо пешниҳод мекунам. таваҷҷӯҳ кунед ба хатои дифоъгарони дастаи Хуҷанд ҳангоми мавқеъгирӣ дар дохили ҷаримагоҳ ки чӣ гуна онҳо холигии зиёдеро гузоштанд. паси Мукан Назиев ба ҳамдастааш ва аз ин имконияти худ Мурод Яхшиев самаранок истифода мебарад. аммо ба бозигарони дастаи Хуҷанд ба ҳар ҳол муяссар шуд ки фишорро зиёд карда дар ниҳояти кор ҳисобро баробар намоянд. таваҷҷӯҳ кунед ба ҳамин ҳолат дар ҳамбарҳамӣ дар амалу ҳаракати футболбозони дастаи Марв дар дохили ҷаримагоҳ ва мо шумо мебинем ки зарбаи дақиқи Парвиз Боқиев боис бар он мешавад ки ҳисоб 1-1 карда шавад. дӯстони гиромӣ,
андаке танаффус мекунем ва баъд аз чанд лаҳза боз ҳам дар пахши мустақим мо шуморо интизор ҳастем то якҷо бо мо идомаи рақобатро дар экстра таймҳо тамошо кунед. ҳатман набарди имрӯза бояд як ғолиби худро пайдо кунад. бо мо бошед. دوستان عزیز و ارجمند، ما برمیگردیم به ورزشگاه 20 سالگی استقلالیت کشورمان که در شهر خوجند بوستانی قرار دارد و همانطوری که ما و شما شاهد شده ایستاده‌ایم نبرد امروزه با اشتراک دسته‌های خوجند تاجیکستان و مرو ترکمنستان در 90 دقیقه غالب را معین کرده نتوانست. از این رو طبق مقررات فیفا اکنون ما و شما را به اصطلاح اکسترا تایم ها یا زمان اضافی انتظار است و خواهیم دید که در ادامه چه رویدادها در نبرد امروزه این دو دسته صورت میگیرد. و در حال باید یادآور شوم که در هیئت دسته خوجند تغییرات نوبتی به نظر رسید. از کرسی بازیگران احتیاطی فوتبال بازی جوان عزیزبک دلیف با رقم 19 به میدان برآمد و او به جای حاجیبای زیوف که خیلی خسته و افگار هم شده بود در آخر رقابت وارد میدان شده است و بازی را در هیئت دسته خوجند دوام می‌دهد. اینجا من میخواستم اکنون با پورگی با در نظر داشته اون تغییرات هایی که در نیمه دوم بود هیئت دسته خوجند رو
ба шумо дӯстони гиромӣ бори дигар ёдовар шавам. хуб, ин ҳолатро такроран метавонед бубинед. Азизбек Далиев дар ин ҳолат албатта қоидаи бозиро вайрон кард. дарвозабони дастаи Хуҷанд Маҳди Аминӣ аст. футболбозоне ки дар майдон ҳастанд инҳо Тони Бикатал, Фирдавс Абдусалимов, Ҷавоҳирбек Расулов. ҳоло идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Хуҷанд тавассути канори рост. хуб, Хушнудбек Бозоров, Ҷаҳонгир Эргашев капитани даста, Деян Тумбас ҳуҷумкунандаи марказӣ. хуб, фурсати навбатӣ барои бозгарони дастаи Хуҷанд. туп дар майдон нигоҳ дошта мешавад. ҳуҷум давом дорад. зарбаро мебинем ё на? зарбаи бисёр ҳам хуб, лек дарвозабон дар ин ҳолат боз ҳам сатҳи роҳи ин зарба мешавад. Азизбек Далиев зарбаро зада буд. хуб, дар баробари онҳо Боҳирҷон Сангинбоев, Дилшод Бозоров ва Азизбек Далиев дар майдон ҳастанд. бояд бигӯям ки Парвиз Боқиев ки дар рафти оғози қисми дуюм ба ҷои Фахриддин Аҳтамов ба майдон баромада буд. баъдан дар поёни рақобат баъд аз бархурде ки бо дарвозабон Маҳдӣ Аминӣ дошт осеб гирифт ва ба ҷои ӯ Боҳирҷон Сангинбоев вориди майдон шуд. ба ин тартиб метавонем бигӯем ки аз ин ҷиҳат албатта барои дастаи Хуҷанд андаке мушкилам буд, зеро як футболбозе ки аз курсии бозгаронӣ эҳтиётӣ ба майдон баромад баъдан бо сабаби осеб гирифтан аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷояш боз як футболбози дигар аз курсии бозгаронӣ навбатпой ба майдон мебарад. сармураббии дастаи Хуҷанд Фарух Марофиев аст ва бо тари ҷойгиршавии 4-4-2 ӯ имрӯз шогирдонашро ба майдон ворид карда буд ки воқеан ҳам мо мебинем танҳо ду ҳамлагар Деян Тумбас ва Ҷаҳонгир Эргашев бозӣ мекунанд. дар лаҳзаҳои зарурӣ Хушнудбек Бозоров ва баъзан вақт Азизбек Далиев акнун ки ба ҷои Ҳоҷибойзиев ворид майдон шудааст бояд аз канорҳо ҳуҷумҳои дастаи Хуҷандро дастгирӣ кунанд. ҳайати дастаи Марви Туркманистонро ҳам ба шумо мехостам дигар бора ёдовар шавам. инҷо вайрон шудани қоидаи бозӣ ба назар мерасад ва Фарух Марофиев ҳам аз чунин тарзи баҳогузории довар ба ҳолати мазкур норозӣ аст. хуб, Эҳсон Бобоевро мазарат ман болотар аз хотир баровардам, вале Эҳсон Бобоев ҳам дар маркази майдон бозӣ карданро давом дода истодааст. хуб, дарвозабони дастаи Марв Мердан Сапаров аст. ӯ ҳамзамон капитани даста мебошад. дар майдон Шаҳзад Абашимов, Амбаяр Маҳмудов, Мақсад Атагариев, Мукам Назиев, Мусо Нурназаров қарор доранд. ҳамчунин Шуҳрат Омадов, Довлет Игор Секов, Амангелди Сапаров рақами 19. аз курсии бозгаронии эҳтиётӣ ва ҳамчунин як нафари дигар Тойли Гочназаров вориди майдон шуда буданд. дӯстони гиромӣ, ва маҳз ҳамин футболбозон ҳоло дар майдон дар ҳайати дастаи Марв рақобатро давом дода истоданд. ба футболбози осеб гирифтаи дастаи Марв кӯмаки тиббӣ мерасонанд. фикр надорам он қадар осебаш ҷиддӣ бошад. ҳатман баъд аз чанд лаҳза бозам ӯро мо дар майдон хоҳем дид. бисёрам хуб, инҷо ҳаракати Фирдавс Абдусалимов дида шуд ва ӯ иҷозат надод ки бевосита зарбаи кунҷӣ кор кунанд футболбозони дастаи Марв. аут ба фоидаи дастаи Марв аст. ҳоло барои ба бозӣ даровардани туп Мукам Назиев тайёрӣ дида истодааст. хуб, маълум аст ҳадаф инҷо бо сурати баланд ба назди марзи ҷаримагоҳ омада баъдан партофти бисёр ҳам гӯем дуру дарози тӯбро анҷом доданд. аммо ин корро чӣ тавре дидед? Мукам Назиев дар сатҳи хуб анҷом дода натавонист.
با همین توپ از میدان اکنون بعد از ضربه فوتبالبازان دسته مرو بیرون می شود. خیلی برخورد جدی بود در این حالت و داور اکنون مجبور است باز هم کارت زرد نوبتی رو از جیبش بیرون برآورد. این مراتب با شهرت اومدف کارت زرد نشان داده می شود. این فوتبالباز در رفت دقیقه قبلی هم یک مرتبه بسیار خویده و رونکنی دغل رو انجام داده بود و اینجا بار دیگر خودتون میتوانید ببینید چگونه برخورد جدی بود از سوی او با پای عزیزبک دلیف. بعد از اون تغییراتی که در هیئت دسته خوجند به نظر می رسد و رفتن چند از فوتبالبازان با تجربه در هیئت این تیم دیده شد در تابستان امسال، باید بگویم که بیشتر اکنون تکیه به فوتبالبازان جوان کرده می شود و با آنها امکانات زیاد هم در رفت رقابت‌ها از سوی استادی مربیان جدا می شود. یکی از آنها عزیزبک دلیف است که حتما در بازی‌های لیگ عالی فوتبال کشور هم اگر شما اهمیت داده باشید مقدار معینی وقت رو سرمربی دسته فاروق معروفیف برای او جدا نموده امکانیت میداد تا در بازی‌ها اشتراک کند. بازیگران دسته خوجند حالا باز هم کوشش کرده ایستادن فاولانه در رفتی اکسترا تایم یکم بازی رو پیش برند، اما در این بین البته این نکته رو هم باید بگویم که نه همه وقت حمله های تشکیل میکرده دسته خوجند در نهایت به نتیجه خوب آورده میرساند. جا اکنون رسیش توپ به دست دلشاد بازارف به اعتبار گرفته شد. مبارزه بسیار جدی در مرکز میدان، اما با ویران شدن قاعده بازی این حالت جمع بست شده ایستاده است. تونی بیکاتال شتابره میبینید قاعده بازی رو ویران کرد بر مقابل شهرت اومدف. دیروز در نشست مطبوعاتی در برابر فاروق معروفیف ما از تونی بیکاتال حضور داشت و او بسیار سخنهای خوب رو هم به زبان آورد و اشاره کرد که مهمیت این بازی رو نه تنها گویم خودی او بلکه تمامی فوتبالبازان دسته خوجند خیلی خوب درک میکنند و آنها تیار هستند برای شاد و خرسند کردن مخلصان اشدی دسته خوجند میدانداری نمایند و صاحب روخت به دور گروهی جام کنفرانسی فوتبال آسیا در موسم 2023-24 شوند. اکنون در ادامه برای دسته خوجند هم رقابت‌ها در مسابقات داخلی چطوری گفتیم خیلی کم باقی میمانند. اینجا هجوم فوتبالبازان دسته مرو اگر خوجند تواند با دور گروهی جام کنفرانسی فوتبال آسیا روی خود رو هموار کند پس باز هم امکان خواهد بود تا در بازی‌ها فعالانه اشتراک کرده برای بهتر کردن موقع تاجیکستان در رده‌بندی آسیایی سهم خود را گذارد. گزارش بسیار خوب، هجوم دوام می‌یابد، فرصت بهترین ضربه و دروازه‌بان برگرداند این حالت رو. از همه لحظه خطرناکترین در رفت اکسترا تایم یکم بعد از گزارشی که از کنار راست بود چطور ما و شما می‌بینیم ضربه اجرا شده رو دروازه‌بان مردن سپارف برگرداند و بار دیگر می‌توانید ببینید این لحظه برچند برای ما اشاره کردن عزیزبک دلیف بود، اما فکر دارم نفر دیگر بود که از کنار هجوم رو دوام داد و ما ضربه قوی و محکمی او سوی دروازه مردان سپارف دیده شد.
дастаи хуҷанд шурӯъ аз соли 2016 дар мусобиқаи ҷоми конференсияи футболи осиё иштироки худро шурӯъ кардааст. вале мутаассифона дар мавсимҳои аввал албатта ба хуҷанд муяссар намешуд ки ибтидо ба даври гурӯҳӣ ворид шавад, яъне дар марҳилаи муқаддамотӣ ноком мешуданд футболбозони соҳили рудисир ва баъдан вақте тартиби нави баргузории рақобатҳо шуду дастаҳои осиёи марказӣ дар як минтақа ба ду гурӯҳ тақсим шуданд, хуҷанд дар даври гурӯҳӣ пайваста иштирок мекард, аммо аз гурӯҳ баромадан барояшон мушкил буд. то ба соли 2022 ва соли гузашта онҳо бори аввал аз гурӯҳи худ ба марҳилаи плей-оффи рақобатҳо баромада тавонистанд. хуб, расиши тӯб ба довар, албатта довар дар ин ҳолат акнун маҷбур аст бо дар назар дошти тартиботи муқаррар кардаи фифа ҳамчун тӯби озод дар байни ду футболбоз онро партоб кунад ва баъдан албатта бозигарони дастаи хуҷанд ки тӯб дар ихтиёри онҳо буд, фикр дорам тӯбро на бубинед тӯб ба ихтиёри бозигарони дастаи марв дода мешавад, яъне ҷо шояд ягон ҷузъиёти дигаре буд ки довар маҳз онро ба эътибор гирифт ва бо ишора ба он тӯб ба ихтиёри бозигарони дастаи марв гузошта шуд. нофаҳмӣ байни футболбозон аст, довар дарҳол дахолат мекунад дар ин гуна мавридҳо. чӣ тавре болотар ишора карда будам, замони оғозёбии рақобати имрӯза ки бо вақти тоҷикистон соати 16 муайян шудааст, дар шароите баргузор шуд ки вазъи обу ҳаво андаке гармтарам ҳаст. ба ҳар ҳол рӯзҳои охири фасли тобистон ҳам бошад, аммо гармӣ ҳамоно боқӣ мондааст. дӯстони гиромӣ, ва хоҳ нохоҳ дар чунин вазъи обу ҳаво бозӣ кардан боиси хастагии зиёди футболбозони ҳар ду даста мешавад. валакай дар ҷараёни экстратайми якум ин чизро эҳсос карданамон мумкин аст, яъне дар замони изофии рақобат он қадар бозии пуршиддатро аз ҳарду ҷониб намебинем ва ҳарду даста ҳам хело эҳтиёткорона рафти рақобати имрӯзаро пеш бурда истоданд. лаҳзае ки деян тумбас бо тойли гочназаров мубориза бурд. тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи хуҷанд боқӣ мемонад. боз як партофти дигар, имконияти бениҳоят хуб. ҷаҳонгир эргашев, гузариши ӯ, фурсат ҳаст, аммо имкони зарбазаниро ба ӯ надоданд ва баъдан ин бархӯрди бисёр ҳам ҷиддӣ байни ҷаҳонгир эргашев ва игор секов. имрӯз ҳаракатҳои инфиродии ҷаҳонгир эргашев дар майдон хело хуб буд ва агар бар зами он ҳама талошҳое ки дошт боз метавонист гӯем аз яке аз фурсатҳои дар ихтиёр доштааш гол занад, пас мутмаинан метавонистем бигӯем ки ӯ баҳри эътироф шудани беҳтарин бозигари ин дидор арзанда ҳам мебуд. танҳо 1 дақиқа вақт илова мешавад ба хотимаи экстратайми якум. тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи хуҷанд, ҳоло имкони ташкил кардани як ҳуҷум ҳаст барои футболбозони дастаи мизбон ва дар рафти рақобати имрӯза маҳз агар 15 дақиқаи охирро ба эътибор бигирем, аз ҳама ҳуҷуми хатарноке ки буд бо иштироки футболбозони дастаи хуҷанд буд. вақте зарбаро ҷониби дарвозаи ҳариф баъд аз ворид шудан ба дохили ҷаримагоҳ азизбек далиев иҷро кард ва дарвозабон мердан сапаров онро баргардонд. ирсоли навбатии тӯб, мубориза идома меёбад ва акнун дарвозабон дар ин ҳолат оромона тӯбро ба даст гирифта истодааст.
дастаи марви туркманистон тайёрии махсус дидааст барои иҷрои силсилаи зарбаҳои пеналти ва дирӯз ҳам дар нишасти матбуотӣ сармураббии даста Виталий Аликперов инро ишора карда буд. бозигарони дастаи хуҷанд ҳам ман умедвор ҳастам ки тайёрии махсус дидаанд, аммо онҳо ҳарчи зудтар мехоҳанд дар гӯем вақти бозӣ ғалабаро аз худ кунанд. то ҳамин лаҳзао ин кор ба футболбозони дастаи хуҷанд муяссар нашудааст, аммо ҳоло имконият ҳаст. зеро 15 дақиқаи баъдӣ, яъне экстратайми дуюм мо шуморо дар пеш интизор аст дӯстони гиромӣ, ва дар экстратайми аввал ҳамон тавре ки мо шумо дидем ҳисоб тағйир наёфт. ҳамоно 1-1. дӯстони азизу арҷманд, пас аз садо додани садоюштаки довари марказ Яҳё Алмулло ки аз кишвари Амирoti Муттаҳидаи Араб аст, экстратайми дуюм ҳам бояд шурӯъ шавад ва футболбозони ҳар ду даста, яъне Хуҷанду Марв боз ҳам ба майдон бармегарданд, ҷойҳои худро ишғол мекунанд ва мо шумо боз ҳам давоми 15 дақиқаи баъдӣ идомаи рақобати мазкурро тамошо хоҳем кард. хело мушкил аст бозӣ кардан ба футболбозони ҳар ду даста, гӯем барои чунин муддати тӯлонӣ дар рафти рақобати имрӯза, аммо ин ҳамон лаҳзаҳое ҳастанд, ин ҳамон дақиқаҳое ҳастанд ки метавонад тақдири бозӣ ҳаллу фасл шавад. ва ман болотар аз корнамоии Дилшод Бозоров дар соли 2020 ёдовар шудам ки баъд аз шикасти дастаи Хуҷанд дар бозии якум аз дастаи Нефчии кишвари Қирғизистон дар бозии сафари 1-0 дар бозии хонагии худ футболбозони дастаи Хуҷанд тавониста буданд 3-0 ғалаба кунанд ва ҳар се голро маз Дилшод Бозоров ба ҳадаф расонда буд. Як гол дар қисми якум ки ҳисоби умумиро баробар кард ва ду гол дигар дар экстратайми дуюм зада шуда буд дар дақиқаи 107 ва 117. Азизбек Далиев дастаи Хуҷанд боз ҳам фаулона рақобатро оғоз карда истодааст. ман аз ҳисоби бозии имрӯз албатта ба Хуҷанд тақрибан ягон саволе пайдо намешавад, зеро хело бозии хуб, пурмазмун ва ман гӯем ҳуҷумкорро дастаи Фарух Маруфиев барои мо шумо пешниҳод карда истодааст. лек дар самти анҷом бахшидан ба ҳуҷумҳо, хотимаи босамар ба ҳамлаҳо, мушкилиҳо дар дастаи Хуҷанд дида мешавад ва имрӯз ҳам мо ин чизро дарк карда истодаем. гузариши футболбозони дастаи аҳал мазарат албатта Марв ва дар ин ҳолат тавре мебинед Игор Секов баъдан қоидаи бозиро вайрон мекунад. дастаи Хуҷанд дар соли 2016 вақте бори аввал гуфтем дар мусобиқа иштирок карда буд, дар марҳилаи интихобӣ ноком шуд. онҳо аз дастаи кишвари Фаластин Аҳли Ал-Халил шикаст хӯрда буданд. соли 2017 баъдан истиқлолу ҳосилот дар ҷоми конференсияи футболи Осиё футболи моро намояндагӣ карданд. дар соли 2018 дигар бора Хуҷанд ба ҷоми конференсияи футболи Осиё баргашт
вале дар рақобатҳое ки бар муқобили дастаи аҳали Туркманистон дошт, ҳам дар сафар ва ҳам дар хонаи худ мағлуб шуд ва соҳиби рохат ба даври гурӯҳӣ шудан натавонист. аммо дар соли 2019 бевосита футболбозони дастаи хуҷанд имконият пайдо карданд то дар мусобиқаи ҷоми конференсияи футболи Осиё албатта бар ивази он фаъолие ки дар рақобати марҳилаи интихобӣ бар муқобили аҳал доштанд ва тавонистанд бар ивази голи ҷавобӣ дар хонаи худ аз ҳисоби маҳз ҳамин омил ба даври гурӯҳӣ роҳ пайдо кунанд ва дар як гурӯҳ бо дастаи Истиқлол, Олтинасири Туркманистон ва ҳамчунин Дордои Қирғизистон Хуҷанд ҳам дар ҷоми конференсияи футболи Осиё иштирок карда буд. хуб мо дӯстони гиромӣ дар лаҳзаҳои зарурӣ аз таърихи иштироки дастаи Хуҷанд дар ҷоми конференсияи футболи Осиё ёдовар ҳам шудем. ҳоло боз як ҳуҷуми дигарро бо иштироки футболбозони дастаи Хуҷанд мебинем. имконияти беҳтарин Ҷаҳонгир Эргашев пас медиҳад. зарба дар ин ҳолат лозим буд албатта зудтар зарба мезад бидуни он ки боз ҳам наздиктар ояд ба дарвоза. бисёр ҳам муфид мебуд барои Азизбек Далиев, аммо Далиев дар қабули тӯб ва коркарди он дучори мушкилӣ шуд. бубинед дар ҳамон расиши аввал аллакай тӯб аз ӯ дур шуда буд. ҳангоми қабули тӯб Азизбек Далиев на он қадар хуб ҳаракат кард. аз табибони дастаи Марв дигар бора довар хоҳиш карда истодааст ки ба майдон оянд ва кӯмаки худро ба футболбози осеб гирифтаи ин даста расонанд. хуб ҳам дарвозабон ва ҳам як дифоъгари дастаи Марв дар ин лаҳза ба кӯмаки тиббӣ ниёз дорад. хуб дастаи Марви Туркманистон дӯстони гиромӣ дар футболи ин кишвар он қадар натиҷаи баланд надорад. соли 2012 ҷои дуюмро гирифта буд. соли 2022 сазовори ҷои сеюм шуд дар лигаи олии футболи Туркманистон. хуб тағйирот ҳоло дар ҳайати дастаи Марв аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ба майдон мебарояд Мурод Овез Муродов бо рақами 21 ва ӯ ҳамон тавре ки ишора шуда истодааст футболбози рақами 17 Мусо Нурназаровро бояд иваз кунад. бале маҳз ҳамин гуна тағйирот дида мешавад. хуб чӣ тавре медонед бар иловаи 5 тағйироте ки дар 90 дақиқаи вақти асосӣ иҷозат дода шудааст аз сӯи фифа, ҳамчунин дар рафти бозиҳое ки экстра таймҳо онҷо ба назар мерасад ҳатман ивази боз як футболбози дигар иҷозат дода мешавад. яъне ба ин тартиб то 6 футболбозро иваз кардан мумкин. то як нозукии дигарам ҳаст ки мо инро дар финали чемпионати ҷаҳонии Қатар 2022 шоҳид шудем. агар рафту баъди иваз кардани 6 нафар боз яке аз футболбозони яке аз дастаҳо гӯем ҳангоми ягон бархурди ҷиддӣ аз ҳуш равад ва ё боз баъзе аз номгӯи ҳолатҳои дигаре ҳаст ки дар ин маврид албатта боз ҳам табибон метавонанд бо машварати худ гӯем иҷозат диҳанд ба ивази футболбози дигар. инҷо хатои бисёр ҳамдағале ки акнун мову шумо дида истодаем. Хуҷандро дар майдон як нафар кам мемонад. бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем ба ин ҳолат дӯстони гиромӣ. довар ин ҳолатро хеле хуб дида истода буд. Яҳё Алмулло, Фирдавс Абдусалимов берун аз қоида бозӣ мекунад. хеле хуб дарк мекард хатоашро, корти дуюми зард гирифт ва акнун аз майдон ӯро довар хориҷ мекунад.
پایان رقابت اکنون برای دسته خوجند باز یک مشکلی دیگری را ضم کرده ایستاده است. فردوس عبدالسلیموف در 10 دقیقه آخری رقابت خوجند را در حالت مشکل میگذارد. کارت دومی زرد با دفاعگری کنوری دسته خوجند اکنون باعث بر آن میشود که او را از میدان خارج کنند و دسته مرو یک نفر زیاد باقی میماند در میدان و بازی را به این ترتیب دوام میدهند. اندک بی اهمیتی در همین گونه موردی البته برخورد با فوتبال بازی حریف ببینید به چی آورده میرساند و اون هم در پایان رقابت در لحظه‌های بسیار هم حساس. وضعیت استانداردی اکنون باعث شد فوتبال بازی دسته مرو مکان نظیف در نزدیک توپ است و داور حالا اجازه داده است برای اجرای ضربه. اکنون اجازه داده می شود. پرتافتی توپ رو میبینیم. وضعیت خطرناک است و ببینید چگونه در این حالت فوتبال بازی دسته ما باز هم به خطا راه داده ایستادند. دقیقه 114 رقابت و مرو دیگر باره در حساب به پیش میبراید. بعد از کارت سرخ باز هم یک کمبودی دیگر جدی در داخل جریمه‌گاه هنگام موقع گیری فوتبال بازان ما به نظر رسید. هم دروازه‌بان هنگام خروج از موقع خود خطا کرد و هم دفاعگران ما صد راهی ضربه زده اویز مرادوف شده نتوانستند. توجه کنید به این حالت. دروازه‌بان هم البته از موقع خود پیش برآمد، اما با پورگی وقتی دروازه‌بان از موقع خود پیش میبرد باید بازی کند. حداقل اگر او باز کمی دیگر با جرأت‌تر پیش میرفت و با مشتش توپ را زده دور میکرد این گونه خوف و خطر پیدا نمیشد. اما چه علاج؟ اکنون در دقیقه 114 ما با دروازه خود گل دویم رو سر داده ایستادیم. حساب دوستان گرامی به این ترتیب 1-2 شد به فایده دسته مرو و در این بین زود با فوتبال بازی دسته خوجند میسر میشود که یک هجوم خطرناک تشکیل کنند، اما ضربه بازیگری ما باز هم خطا می رود. گل به نام فوتبال بازی نوشته شد که دوستان گرامی چند دقیقه پیشتر از این به میدان برآمد. مراد اویز مرادوف فوتبال بازی رقم 21 که حمله‌گر است در دقیقه 114 با دروازه دسته خوجند گل دوم رو وارد میکند. آهسته مخلصان دسته خوجند میدان رو ترک کرده ایستادند، اما فکر دارم حالا 5-6 دقیقه دیگر انتظار شدن ممکن است دوستان گرامی، زیرا در ادامه ما و شما را چی انتظار است برای ما و شما معلوم نیست. از ضربه جریمه‌ای اکنون ضربه راست فوتبال بازی دسته مرو، اما خطا می رود، یعنی به واسطه نشان رو او درست گرفته نتوانست. برای خوجند لحظه به لحظه امکانیت و وقت کمتر باقی مانده ایستاده است، اما اکنون فکر دارم دیگر جای عقب نشینی نیست. خوجند خیلی خوب درک میکند که فرصت نوبتی پیدا میشده را باید ثمرناک استفاده برد، ولی چی علاج که امروز ضربه های ما بیشتر خطا میروند نظر به آنه که راست جانب دروازه حریف روانه شوند. بیشتر ما با دیگر سمت ضربه میزنیم، نه به سمت دروازه حریف. البته این کمبودی اساسی دسته خوجند هم بود.
он қадар имкониятҳое ки дастаи Хуҷанд дар рафти бозии имрӯза ба вуҷуд овард, агар онҳоро самаранок истифода мебурд, ҳоло шояд кор бевосита то ба экстра таймҳо кашида намешуд. ва ё ҳатто дар рафти экстра тайми якум ҳам мо шумо дидем як имконият буд дар оғози экстра тайми дуюм ҳам, аммо Хуҷанд ба қадри ин имкониятҳо, ба қадри ин фурсатҳои худ нарасид. Тони Бикатал тӯбро боз ба хати ҳамла равон кард, аммо бенатиҷа. Маҳдӣ Аминӣ пас медиҳад ба Тони Бикатал. боз як партофти тавили тӯб аз сӯи легионери дастаи Хуҷанд. мубориза инҷо давом меёбад ва Дилшод Бозоров наметавонад ки тӯбро ба даст орад. боз як ҳуҷуми дигар бо иштироки футболбозони дастаи Марв, аммо дар лаҳзаи охир бубинед чӣ гуна хуб ҳаракат кард Боҳирҷон Сангинбоев. ва Маҳсуб Рабоиев боис бар он шуд ки пешрои ҳуҷуми навбатии дастаи Марв гирифта шавад. дар ин лаҳза бошад акнун хато аз сӯи футболбози дастаи Хуҷанд. Азизбек Далиев ба иштибоҳ роҳ медиҳад. дастаи Марви Туркманистон дар инҷо нофаҳмӣ байни бозигарон дарвозабон эътироз баён карда истодааст ба оне ки футболбози дастаи Марв чӣ гуна вақтро хашол медиҳад. Маҳдӣ Аминӣ хуб аз ҷои худ боло мешавад Овез Муродов ва ба ӯ ҳам корти зард нишон дода шуд ба хотири оне ки дидаву дониста вақтро талаф дода истодааст ин футболбоз. ба ислоҳ метавонем бигӯем ки ба вақткушӣ машғул буд. дақиқаи охирин оғоз шуд дӯстони гиромӣ. дақиқаи 120 вале бояд бигӯям бо дар назардошти он ҳолатҳое ки дар рафти бозии имрӯза мо шоҳиди гӯем дар чандин маврид манъ шудани бозӣ будем. ҳатман дақиқаҳои зиёде илова карда мешавад ва ҳоло довар ба капитани дастаи Хуҷанд фаҳмонида истодааст ки ҳоло дарвозабон корти зард мегирад ва илова бар ин ҳамаи он сонияҳои талаф ёфтаро ӯ ҷуброн хоҳад кард. хуб дар як ҳолате ки як футболбози дастаи Туркманистон зуд баъд аз бархурд бо бозигари мо аз ҷои худ боло шуд ва тайёрӣ медид барои ҷои зарбаи ҷаримавӣ, ду футболбози дастаи Туркманистон худро дастаи Марви Туркманистон албатта худро ба замин партофта ишора карда истодаанд ки онҳо ба ёрии тиббӣ ниёз доранд ва дар ҳар ду маврид довар фикр дорам қарори дуруст мебарад. ҳам ба Сапаров ва ҳам ба Овез Муродов корти зард нишон медиҳад. 4 дақиқа вақт илова шуд дӯстони гиромӣ ва бубинед аз ин 4 дақиқа илова шуда 1 дақиқааш барҳадар меравад. ва танҳо дар сонияи 48 он тӯб ба бозӣ ворид карда шуд. зудтар акнун тӯбро ба пеш равон кардан лозим аст. дигар ягон илоҷ нест. танҳо ва танҳо футболбозони дастаи Хуҷанд баъд аз бартараф кардани ҳуҷумҳои ҳариф бояд талош намоянд то зудтар тӯбро ба нимуҳофизатгарон ва ҳамлагарони худ расонанд. инҷо нофаҳмӣ байни футболбозон андаке берун аз қоида бозӣ мекунанд футболбозони дастаи Марв ва бо ҳамин довар албатта зуд ба вазъияти мазкур дахолат карда истодааст. Эҳсон Бобоев
футболбозии дастаи Марв ҳам бубинед дар куҷо акнун фишор оварда истоданд. Дар нимаи майдони дастаи Хуҷанд ва дигар бора онҳо тӯбро ба даст оварданд. ин албатта роҳи аз ҳама муфидтарини дар ҳамин дақиқаҳо мубориза бурдан барои дастаи ҳариф ҳам ҳаст. Дарвозабон боз ҳам аз мавқеи худ инҷо берун мебарояд ва қариб буд ки ба иштибоҳи навбатӣ роҳ диҳад Маҳдӣ Аминӣ, аммо дар охир ба ҳар ҳол зарбаи задаи Игор Сековро бартараф кард. Боирҷон Сангинбоев хеле хуб тӯбро нигоҳ дошт, вале пас ба куҷо ба футболбози дастаи ҳариф. дар ин гуна дақиқаҳо, дар ин гуна лаҳзаҳо набояд ба чунин иштибоҳ роҳ диҳанд футболбозони мо. як бори дигар мебинем ин ҳолатро ва ҳамон тавре ки худи шумо ҳам шоҳид шуда истодаед, ду фурсат буд барои Игор Секов ва ин ҳолатҳо бартараф карда шуд. тағйироти охирин дар ҳайати дастаи Марв аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ба майдон мебарад бозигари рақами 18 Чориев Бобониёз ва ӯ ба ҷои Камол Анна Муҳаммадиев бозиро давом медиҳад. фикр дорам довар натарсида метавонад ҳамин 4 дақиқа вақти илова кардаашро ба 5 дақиқа ҳам табдил диҳад. яъне ман дар назар дорам бевосита ҳоло имкон диҳад ки 5 дақиқа ба пуррагӣ дар дақиқаҳои илова карда футболбозони ҳар даста майдондорӣ кунанд. зеро аз 4 дақиқа илова шуда иштобари ман болотар шарҳ додам, яктои онро ба пуррагӣ футболбозони дастаи Марв талаф доданд. Тони Бикатал бисёр ҳам хуб тӯбро нигоҳ медорад, ҳамдастҳояш ҳам аз ӯ бояд омӯзанду мисли ӯ фаъол бошанд. инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуд, корти зард ба футболбози дастаи Марв нишон дода мешавад. хуб ба бозигари шумораи 19 Амангелди Сапаров корти зард нишон дода шуд. бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем ба ин ҳолат вақте ӯ чӣ гуна бо футболбози дастаи Хуҷанд бархӯрд ва ба ӯ осеб ҳам расонид. акнун тамоми таваҷҷӯҳ ба ин вазъияти стандартӣ аст. ҳолате ки мумкин аст тақдири бозии имрӯзаро дар охир барои дастаи Хуҷанд ба таври дигар ҳаллу фасл кунад. мубориза давом дорад. Тони Бикатал зарба мезанад ва тӯб ба футболбози дастаи ҳариф расида баргашт. аут ба фоидаи дастаи Хуҷанд аст. албатта ҳоло имконият бояд дода шавад аз сӯи довар. мухлисон ҳам бояд каме дигар сабр кунанд, каме дигар интизор бошанд ва Хуҷандро дастгирию ҳаводорӣ намоянд дар чунин лаҳзаҳои мушкил. Боирҷон Сангинбоев партофти тӯб аз сӯи ӯ, имконият аст, зарба ва дарвозабон дар ин ҳолат тӯбро ба даст меорад. аслан имрӯз аз нигоҳи бозии дастаи Хуҷанд бартарӣ дошт назар ба ҳарифи худ. бори дигар мебинем лаҳзаи охиринро вақте дастаи Хуҷанд аз имконияти худ истифода бурда натавонист. ва бо ҳамин бинандагони гиромӣ тамом 120 дақиқаи рафти рақобати имрӯза ҷамъбаст мешавад ва мутаассифона дастаи мо Хуҷанд наметавонад ки имсол ба даври гурӯҳии рақобатҳои ҷоми конференсияи футболи Осиё дар минтақаи Осиёи марказӣ роҳи худро ҳамвор кунад. дастаи Марви Туркманистон дар марҳилаи қаблӣ гуфтем бар муқобилаи бошгоҳи футболии кишвари Қирғизистон тавониста буд дар марҳилаи интихобии якум зафар ёбад ва имрӯз дар баробари дастаи Хуҷанди мо Марв пирӯз мешаваду роҳ пеш мегирад ба даври гурӯҳӣ. онҳо ҳафтаи гузашта Олои Ошро шикаст дода буданд ва акнун дар баробари дастаи Хуҷанд пирӯз мешаванд. Хуҷанд давоми солҳои охир бетанаффус дар даври гурӯҳии ҷоми конференсияи футболи Осиё иштирок мекард. вале он нокомиёе ки маълум мешавад дар оғози мавсими имсола будааст, таъсири худро ба ин марҳила ҳам расонид. ҳарчанд каме беҳбудиҳо баъд аз омадани Фаррух Маруфиев ва гуфтем дар ҷараёни бозиҳои охири дастаи Хуҷанд дида мешуд, аммо чӣ илоҷ? нопурра будани ҳайати эҳтиётии даста бештар аз ҳисоби футболбозони ҷавон иборат будани ҳайати дастаи Хуҷанд боис бар он шуд ки онҳо дар рафти рақобати имрӯза дар баробари Марв бо вуҷуди 120 дақиқа бозӣ кардану аз нигоҳи бозӣ бартарӣ доштан ба пирӯзӣ ноил нашаванд. бисёр бо хияламовар аст барои Хуҷанд.
зеро онҳо аз ҳисоби бозӣ воқеан бартарӣ доштанд ва имкониятҳои беҳтарини голзаниро истифода бурда натавонистанд. ҳоло дӯстони гиромӣ, шумо метавонед боз ҳам он вазъиятҳои хатарноке ки дар рафти бозӣ буд бори дигар бубинед ки гуна имкониятҳои хуби голзанӣ дар ихтиёри футболбозони дастаи хуҷанд буд, аммо ҳамаи он фурсатҳо сарфи назар шуд. махсусан дар қисми аввал ҳудуди 7 имконият барои бозигарони дастаи хуҷанд буд ва яке аз онҳо баъд аз зарбаи задаи ҷаҳонгир Эргашев аз вазъияти стандарти клуб ба тири дарвоза расида аз майдон берун шуд. бояд бигӯем ки таи солҳои охир аз соли 2016 ин тараф дар ҳайати дастаи хуҷанд наздики 90 футболбоз омаданд, якдигарро иваз карданд ва бояд бигӯям ки ин яке аз камбудиҳои асосии дастаи хуҷанд дар таи солҳои охир гуфта мешуд ва умедвор мешавем ки роҳбарияти нави дастаи хуҷанд ҳатман барои рафъи камбудиҳо ва дигарбора ба як дастаи пурқувват табдил додани ин дастаи овозадори шаҳри бостони хуҷанд тавони талошҳоро мекунанд ва хуҷанд солҳои баъдӣ боз ҳам дар мусобиқаҳои навташкили ҷони конференсияи футболи осиё ба таври арзанда футболи меҳанро намояндагӣ мекунанд. имрӯз онҳо 120 дақиқа бо Марв набард карданд, мубориза бурданд, тавонистанд голи ҷавобӣ зананд бо кӯшишҳои Парвиз Боқиев дар дақиқаи 78 бозӣ, аммо баъдан боз ҳам дар экстра таймҳо бахти хуҷанд нахандид, голи дуюмро ба дарвозааш сар дод дар дақиқаи 114 ва ҳарду гол бар ивази гӯем хатоҳои худи футболбозони дастаи хуҷанд зада шуд. дар хатти дифоъ махсусан дар ин ҳолат акнун дарвозабон ҳам инет ҳангоми хуруҷ аз мавқеи худ ба хато роҳ медиҳад. бо ҳамин хуҷанд иштироки худро дар ҷоми конференсияи футболи осиё қатъ мекунад ва дастаи Марв ба даври гурӯҳӣ рақобатҳои мусобиқаи мазкур роҳи худро ҳамвор намуд. бинандагони азизу арҷманд, изҳори сипос мекунам ки тӯли муддат моро ҳамроҳӣ кардед. дар назди микрофон шоҳреҳ Парвизи Маҳмадамин буд. гурӯҳи бузурги эҷодиву техникии шабакаи телевизионии варзиш ин гузоришро аз варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти кишварамон аз шаҳри хуҷанди бостонӣ таҳти роҳбарии коргардон Фирӯз Бахтибеков барои шумо пешниҳод карданд. то дидорҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед. хайр.